مللی از تاجیکستان و اینچنین داوربانوی ژاپنی همچون داوران کنجی در رقابت دومی روزی دومی چمپیونات آسیایی با گشتن کورش رقابت را حکمی میکنند. نماینده کشور قرقیزستان با یک تکی کبود آرازبک المازبکوف با یک تن از چهره های نمایشنای کورشی سیاره شیرعلی جورایف از ازبکستان با میدان وارد شدند. اینجا معرفی ورزشکاران است و رقابت این جفت در وزن تا 120 کیلوگرم صورت میگیرد. کورش آزمای هم آغاز می‌یابد و هنرنمایی شیرعلی جورایف را ما در چنین مسابقه ها و مخصوصا در میدان های گشتنگیری که در عرفه جشن نوروز در کشور ما و اینچنین در همسایه کشور ازبکستان دایر میگردد زیاد دیدیم و اینچنین در مسابقه های جام رئیسی شهر دوشنبه اوید به گشتنگیری هم این چهره بارها شرکت ورزیده است. مخصوصا سال گذشته در ششمین جام رئیسی شهر دوشنبه اوید به گشتنگیری در وزن به اضافه 86 کیلوگرم تا مرحله نهایی راه یافت و از شکر محمد میر محمدوف پهلوان خوشنام تاجیک ناکام گردید و برنده نشان نقره شد. کوشش های ادامه دارد اما در ثانیه های اولی وقت حالا فرصتی مناسب را پیدا نکردند برای اجرای اصول ها و به دست آوردن امتیاز ها، هرچند هر دو بسیار با یک باوری تام در مقابل یکدیگر ایستادگی دارند ولی اجرایش اصول حالا ما مشاهده نکرده ایم. شیرعلی جورایف از کمربندی رقیب داشته کوشش اجرایش اصول را میخواهد که انجام دهد و حرکت هم میکند. امتیازی چله به ورزشکار ازبکستانی نشان داده می شود و شیرعلی جورایف پیش‌صفی را در اختیار میگیرد. بازم نزدیک میشوند و آزمایی را ادامه میدهند. 1 دقیقه وقت حالا پشت سر شده است و تا انجام حالا فرصت خیلی زیاد است برای هر دو. باز هم شیرعلی جورایف طریق داشتن از کمربندی رقیب حرکت ها را ادامه میدهد. این الکی گوییم که یک نوع از انا همان حرکت یا اینکه کوشش های رقیب برخوردار گردیدن است که الکی از این حالت توانست امتیاز بگیرد. باز هم دیگر باره همان شکل را پیشه کرد و از پس گریبانی یک تکی رقیب در این حالت داشته کوشش میکند که اصول اجرا کرده شود ولی داور تخته یعنی استید را صدا میکند. هرچند که این رشته ورزش با گشتنگیری ورزش سنتی تاجیکان خیلی شباهتی نزدیک دارد لیکن بعضاً فرقیت ها هم دیده می شود در جهتی انا همان حالت هایی که در هفته آزمایی چگونه امتیاز به دست می آورند و چگونه حرکت می کنند. برخی همین گونه دیگرگونی ها هست. از آن جمله در گشتن کورش در رقابتی که تا نصف آزمایی اگر تغییرات به میان نآید جزا پیش بینی می شود و این فرقیتی است که از گشتنگیری گوییم که اندک دیگرگونی دارد و اگر در مجموع گیریم خیلی نزدیک است به گشتنگیری و اینچنین به گشتن جودو هم زیاد مانندی میکند. هم گشتنگیری هم گشتن کورش چون که در
гӯштини ҷудо ҳам юко ва заре ва имтиёзи баландтарин ипон аст дар кураш чалла, ёнбош ва ҳалол ва инчунин дар гӯштингирӣ бадан, паҳлӯ ва имтиёзи комили ҳалол ба қайд гирифта мешавад. Танҳо фарқият ин аст ки дар гӯштини ҷудо дар ҳолати кор дар замин варзишгарон метавонанд ки кор бикунанд ва дар гӯштингирӣ ва кураш чунин ҳолат, яъне чунин рақобат нест. то анҷоми вақт 30 сонияи дигар боқӣ мондааст ва Шерали Ҷураев бештар дар ҳолати дифоъ қарор дорад ва кӯшиш карда истодааст ки ин бартариятро нигоҳ дошта ғолиб шавад. вақти қувозмоӣ ба анҷом мерасад. Шерали Ҷураев бо як имтиёзи ёнбош ки ба даст оварда буд, ғолибиятро бар нафъи худ анҷом медиҳад ва даври аввали рақобатро бо пирӯзӣ пушти сар мекунад. таваҷҷӯҳ мекунем мо наворҳои такрориро ки чӣ гуна мубориза бурданд ва чӣ гуна пирӯзӣ насиби Шерали Ҷураев гардид. доварони васт карда шуданд. довари марказӣ аз кишвари Туркменистон Худойбердиев аст ва доварони кунҷӣ яке аз Узбекистон ва дигаре аз Туркменистон аст ки озмоиро ҳакамӣ мекунад. ҳамакнун Шакармамад Мирмамадов ба майдон мебарояд. паҳлавони шинохтаи тоҷик, чеҳрае ки бо рақибаш аз Таиланд Еон Кунап Ҳиб вориди майдон шуданд ва қувозмоиро оғоз мекунанд. Шакармамад Мирмамадов дар ин қувозмоӣ бо яктаки кабуд аст ва рақибаш бошад бо яктаки сабз. қувозмоӣ оғоз мешавад ва Шакармамад Мирмамадов барои даври аввалро бо пирӯзӣ ба анҷом расонидан кӯшишҳоро оғоз кард ва таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна муборизаро дар муқобили ин рақибаш идома медиҳад. аз лаҳзаҳои аввал фишороварии Шакармамад Мирмамадовро мушоҳида мекунем. инҷо як ҳаракати бисёр ҳам хубе буд ва хело ҳам наздикӣ дошт барои ба даст овардани имтиёз. Шакармамад Мирмамадов бояд қайд намоем ки дар вазни ба изофаи 120 килограмм дар қаҳрамонии Осиё соли сеюм аст ки ҳамчун муддаи асосӣ мубориза мебарад. 2
соли қаблӣ соли 2024 дар баробари муҳаммадкарим хуррамов дар финал зафар ёфта барандаи нишони тилло гардида буд ва соли 2025 бошад бекмурод олтибоевро шикаст дод ва тавонист ки барандаи нишони тилло шавад. имсол ҳам умед хело зиёд аст барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ ва Шакар Маҳмад Мирмуҳаммадов мо барояш музаффариятро орзумандем. кӯшишҳо идома дорад ва ҳамоно талоши ҳарду самар надодааст. Шакар Маҳмад бо як боварӣ зиёд рақобат карда истодааст. қабл аз ин мусобиқа ӯ бо ҳайати мунтахаби кураши Тоҷикистон зери роҳнамоии сармураббии ин риштаи варзиш Баҳодур Ҳалимов дар клуби варзиши Парвиз Собиров наздики 20 рӯз дар машқҳои дастаҷамона буданд ва омодагиам дар сатҳи олӣ арзёбӣ мешавад аз ҷониби сармураббии кураши Тоҷикистон ва чӣ кор мекунад Шакар Маҳмад дар муқобили ин рақиб? Албатта соли 2024 Шакар Маҳмад Мирмуҳаммадов бо ин чеҳра дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштингирӣ майдондорӣ карда буд, рақобат карда буданд ки он ҷо Шакар Маҳмад пирӯзиро ба даст оварда буд ва ана ҳамин партофро мо аз ҷониби Шакар Маҳмад Мирмуҳаммадов интизор будем. бисёр партофти ҷолӣ, бисёр ҳаракати олӣ аз ҷониби Мирмуҳаммадов ва ҳамин тавр паҳлавони мо метавонад ки дар муқобили рақибаш аз Таиланд бо имтиёзи комили ҳалол дар 2 дақиқаи вақти аввал зафар ёфта ба даври дигар меравад. дастгириҳо ҳам ба хотири пирӯзии Шакар Маҳмад Мирмуҳаммадов аст. таваҷҷӯҳ мекунем партофти Мирмуҳаммадовро ки чӣ гуна олӣ буд. ҳало ки берунаро ба таври олӣ истифода кард. аниқтараш ишора кард ҳало ки даруна ва тариқи усули камарӣ як партофти ҷолиберо дар баробари рақибаш аст Таиланд Кунапкит Яон ба даст оварду пирӯз шуд. доварони рӯи гилеми васт карда мешаванд. довари марказӣ аз кишвари Афғонистон ва доварони кунҷӣ яке аз ҷопон ва дигаре аз Узбекистон аст. Абдуҷаббор Ҷураев довари узбекистонӣ дар рақобати имрӯза ҳамчун довари кунҷӣ ҳакамӣ мекунад ва довари марказӣ аз Афғонистон бо номи Мансур аст ки рақобати Шариф Назриев аз Тоҷикистон ва рақибаш аз Ҳиндустон Кумар Синг. бозмои оғоз мешавад. Шариф Назриев акнун дар вазни то 120 килограмми имрӯз дар рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба куштини кураш ҳунарнамоӣ дорад.
дар ин вазн ҳам умедҳо аз Шариф Назриев хело зиёд аст ки ӯ метавонад имрӯз дар ин мусобиқае ки дар Тоҷикистон баргузор шуда истодааст маҳорати олӣ нишон бидиҳад. инҷо имтиёзи чалла барои Шариф Назриев нишон дода мешавад ва аз лаҳзаҳои аввал Шариф Назриев бо ҳунарнамоии олӣ рақобатро дар муқобили рақиби ҳиндустониаш оғоз кард ва бартариро нишон дод. бозмои идома меёбад. Шариф Назриев дар идома ҳам боз мехоҳад ки ҳамин гуна кӯшишҳоро идома бахшад ва барои ба даст овардани ғолибият кӯшиш намояд. бисёр партофти ҷолиб ва ҳамин тавр дар фурсати кӯтоҳтарин Шариф Назриев рақиби ҳиндустониашро шикаст медиҳаду ба даври баъдӣ бо пирӯзӣ меравад. барои паҳлавонони тоҷик рақобатҳо дар чемпионати осиёи дагуштини кураш ба мисли рӯзи аввал бисёр ҳам хуб оғоз гардид. се паҳлавони тоҷикистонӣ дар рақобатҳои имрӯза тавонистанд ки рақибонашонро ба осонӣ шикаст бидиҳанд. Суҷит Кумар Синг дар фурсати кӯтоҳ аз Шариф Назриев шикаст мехӯрад ва Шариф Назриев бошад бо ҳунарнамоии ҷолибаш дили мухлисонашро шод мегардонад. мухлисон ҳам дар толор ҷамъ омаданд ва дар ҳар як рақобат, дар ҳар як ҳаракати ҷолиби паҳлавонон онҳоро дастгирӣ мекунанд ва албатта дастгирии мухлисон бисёр ҳам барои маҳорати олӣ нишон додани варзишгарон гӯем нақши муҳим мебозад. албатта барои рақобати навбатиро ҳакамӣ кардан доварон ҳам иваз шуданд. ба майдон даъват карда мешавад Шоҳрухон Бахтиёров аз Узбекистон ва рақибаш аз Ҳиндустон Яшдик. Шоҳрухон Бахтиёров бо яктаки кабуд ба майдон баромадааст ва пойваст шудани доварон мо мунтазир мешавем ва бояд қайд намоем ки дар рӯзи аввали чемпионати осиёи дагуштини кураш дирӯз дар рақобатҳое ки дар вазнҳои 60, 66, 73, 81 килограмм ёни мардон баргузор шуда буд. кишвари мо Тоҷикистонро 4 варзишгари муваффақ намояндагӣ карданд ки ҳамаи варзишгарони мо тавонистанд ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёбанд. аз он ҷумла Ҳақдод Гулов дар вазни то 60 килограмм, Ёсин Бобокалонов дар вазни то 66 килограмм, Умар Шеров дар вазни то 73 килограмм ва Наврӯз Каримзод дар вазни то 81 килограмм ҳунарнамоӣ карданд ки Наврӯз Каримзод барандаи нишони нуқра ва дигар варзишгарони тоҷик барандаи нишонҳои тилло шуданд. имрӯз ҳам аз Тоҷикистон 4 нафар миёни мардон ва се нафари дигар миёни бонувон майдондорӣ хоҳанд кард.
дар гилеми аввал Саид Ҷамол Алимардонов дар даври дуюм бо рақибаш аз Узбекистон ба майдон омад ва дар гилеме ки мо пайгири рақобатҳо ҳастем, Шоҳруххон Бахтиёров бо рақибаш аз Ҳиндустон Яшдип ба майдон омаданд ва акнун озмоиро оғоз мекунанд. Шоҳруххон Бахтиёров барандаи нишони тиллои ҳафтумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба куштингирӣ ки дар ана ҳамин макон баргузор шуда буд дар соли 2026 аст ва ин навбат дар куштини кураш миёни варзишгарони сангинвазн ҳунарнамоӣ мекунад. Як дафъа аз Темур Раҳимов дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аз куштини ҷудо шикаст хӯрдааст. ва инҷо ана ҳамон ҳаллуки олие ки дорад истифода мешавад аз ҷониби Шоҳруххон Бахтиёров ва дар кӯтоҳтарин фурсат аниқтараш дар 24 сония рақиби ҳиндустониашро шикаст медиҳаду қаҳрамонии осиёро бо пирӯзӣ оғоз мекунад. ҳаллуки беруна ана ҳамин ҳолате ки дар наворҳои такрорӣ мебинем усули дӯстдошта ва аз ҳама маъмули Шоҳруххон Бахтиёрови ӯзбекистонӣ маҳсуб меёбад. бисёр ҳам ҳаракаташ олӣ буд, ҳатто рақиб ҳам пайхаст накард ки бо чунин шакл аз дасти Шоҳруххон Бахтиёров ноком мешавад. дар баробари мардони инчунин гулдухтарон ҳам дар макони баргузоршавии мусобиқа ҳасби теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе ҷамъ омаданд ва ҳатто наврасон ҳам парчамҳо дар даст паҳлавонони тоҷикро дастгирӣ мекунанд. рақобати навбатӣ дар вазни то 120 килограмм доир мешавад. намояндаи кишвари Қирғизистон Орозбек Алмазбеков бо намояндаи Ҳиндустон Суҷит Кумар Синг вориди майдон шуданд. ин ду чеҳра дар рақобати аввалинашон дар майдони имрӯза ноком шуданд. яке аз Шариф Назриев шикаст ва дигаре бошад аз Шералӣ Ҷураев. бо яктаки кабуд намояндаи кишвари Қирғизистон Орозбек Алмазбеков ва Суҷит Кумар Синг аз Ҳиндустон бо яктаки сабз вориди майдон шуданд. озмоӣ ҳам оғоз гардид ва ҳарду дар рақобати даври дуюм сабқат карда истоданд. аз ҳисобе ки гӯем ана ҳамон шумораи иштирокчиён хело кам аст. рақобатҳо даврӣ мешавад, яъне ки ҳамаи варзишгарон бо якдигар куштин мегиранд ва сипас аз рӯи натоиҷи умумии рақобатҳо ғолиб муайян карда мешавад. дирӯз чунин ҳунарнамоиро мо дар миёни варзишгарбонувон дида будем. рақобати ин ҷуфт
идома дорад. довари дараҷаи байналмилалӣ аст кишвари Туркменистон ишора мекунад ки кураш яъне рақобатро идома диҳед. инҷо ҳаракат аз ҷониби варзишгари ҳиндустони оғоз ё вазиди ҳамла аз ҷониби Орозбек бисёр ҳам ба маврид истифода гардид ки тавонист имтиёзи чаларо ба даст биёрад, яъне бартарӣ нишон бидиҳад. инҷо ҳам як кӯшиши дигар аз ҷониби варзишгари қирғизистонӣ имтиёзи ёнбош баҳогузорӣ шуд. ҳаракати анҷом додаи ӯ ва пешсафиро идома медиҳад. як партофти ҷолиби дигаре Орозбек Алмазбеков ёнбоши дуюмро ба даст овард ва ин ҳаракати анҷомдодаи Орозбек акнун ӯро ғолиб гардонид. таваҷҷӯҳ мекунем наворҳои такрориро ки воқеан як ҳаракатҳои ҷолибро мо аз ҷониби варзишгари қирғизистонӣ дар нерӯсанҷӣ муқобили намояндаи кишвари Ҳиндустон Сиҷид Кумар Синг мушоҳида кардем. аз оғози рақобатҳо бартарияти комилро нишон дод ва билохира пирӯзӣ насибаш гардид. доварони васт карда мешаванд. довари марказӣ намояндаи кишвари Ҳиндустон аст. ду довари кунҷӣ, яке аз Афғонистон ва дигаре аз Узбекистон. рақобати Шакар Маҳмад Мирмаҳмадовро бо Дусан Баек аз Кореяи Ҷанубӣ ҳакамӣ мекунанд ва варзишгарон ба гилем даъват мешаванд. пирони рӯзгордида чеҳраҳое ки барои рушди гӯштин дар Тоҷикистон саҳми бисёр ҳам бориз доранд. имрӯз барои пайгирӣ кардан аз рақобатҳои паҳлавонон дар макони баргузоршавии мусобиқа ҷамъ омаданд ва дар нерӯсанҷиҳо паҳлавонони тоҷикро дастгирӣ мекунанд. ҳамакнун Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов дар даври дуюм бо намояндаи кишвари Кореяи Ҷанубӣ Дусан Баек вориди майдон шуданд. варзишгари Кореяи Ҷанубӣ ҳам даври аввал ғолибиятро дар муқобили варзишгари Ҳиндустони Яштиб ба даст оварда буд ва Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов бошад дар даври аввал, яъне дар рақобати аввалинаш намояндаи кишвари Таиландро шикаст дода буд. инҷо кӯшиш аз ҷониби варзишгари Кореяи Ҷанубӣ натиҷаовар нагардид ва рақобатро боз ҳам аз маркази майдон идома медиҳад. Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов кӯшиш мекунад ва як нуқтаи дигарро бояд қайд намоем ки варзишгари тоҷик ҳамчун қаҳрамони Осиё дар соли 2025, яъне ҳамчун қаҳрамони соли гузашта дар майдони имрӯза сабқат карда истодааст. то ҳол барои ба даст овардани имтиёз ҳарду муваффақ нашуданд ва
кӯшишҳо бисёр ҳам дар сатҳи олӣ ҷараён дорад. кураш рақобатро идома диҳед. ҳаракатҳо идома дорад. Шакармаҳмад Мирмуҳаммадов барои мавқеият пайдо кардан аз гиребон яктаки рақиб доштааст ва инчунин Дусан Баек ҳам ҳамин гуна ҳаракат мекунад ва кӯшишҳои ҳарду бисёр ҳам хуб ба назар мерасад, чун аз оғози рақобат ҳарду барои мавқеияти муносибро пайдо кардан ҷиҳати иҷроиши усулҳо ҳаракат кардан. 2 дақиқа вақти озмоии пушти сар шуд ва аз ҳисоби он ки касе натавонист касби имтиёз дошта бошад, инҷо ҷазо муайян гардид. мо вобаста ба ана ҳамин ҳолат, яъне ҷазо дар кураш дар боло ишора карда будем ки яке аз хусусиятҳои фарқкунандаи гӯштини кураш аз гӯштингирӣ дар ҳамин аст ки дар ҳолате ки дар 2 дақиқаи аввали рақобат, яъне дар нисфи озмоӣ агар касе имтиёз нагирад, ана ҳамин ҳолат, яъне ҷазо муқаррар карда мешавад. инҷо варзишгари Кореяи Ҷанубӣ гӯем ки пай бурд ки дар муқобили як рақиби арзанда истодааст ва аз ана ҳамон ҳолати ҷазо даст кашид ва огоҳӣ, яъне ана ҳамон гӯем ки танбиҳ гирифт. танбиҳ барои Шакармаҳмад Мирмуҳаммадов як имтиёзи чала меорад ва дар сурати ба анҷом расидани вақт бо ҳамин шакл Шакармаҳмад Мирмуҳаммадов ғолибиятро соҳиб мешавад. албатта кӯшишҳои ҳарду хело ҳам хуб ҷараён дорад ва боз ҳам идома мегирад. то анҷоми вақт фурсат ҳаст. 1 дақиқа зиёдтар боқӣ мондааст. фаъол мешавад варзишгари Кореяи Ҷанубӣ. ҳаракатҳоро бештар мекунад, кӯшишҳоро зиёд менамояд барои гӯем ки бартарӣ нишон додан, зеро ки Шакармаҳмад то ин дам пешсафиро дар ихтиёр дорад ба хотири он ки дар ҳолати ҷазо варзишгари Кореяи Ҷанубӣ аз ҳолати ба миён омада даст кашид, ақибнишинӣ кард ва аз ҳисоби танбеҳ гирифтан Шакармаҳмад Мирмуҳаммадов бо имтиёзи чала пешсаф аст. ҳаракатҳои идома меёбад. 22 сония. дастгирии мухлисон ҳам бештар мешавад барои Шакармаҳмад Мирмуҳаммад. довар дуюмро барои варзишгари Кореяи Ҷанубӣ нишон медиҳад ва боз ҳам Мирмуҳаммадов устуворона ба пеш меравад. вақти озмоӣ ҳам ба анҷом мерасад ва Шакармаҳмад Мирмуҳаммадов дар муқобили варзишгари Кореяи Ҷанубӣ дар даври дуюми сабқатҳо ҳам пирӯзиро ба даст дорад. фаъоли Шакармаҳмад Мирмуҳаммадов ӯро дар ин рақобат пирӯз гардид.
машварати мураббиёнро ҳам инҷо барои мо пайдо карданд. Коргардони имрӯза нафаре ки пайи ду рӯз сафҳатҳои чемпионати осиёи ба гӯштингириро пайгирӣ дорад Султон Барзудиев ва дар фурсатҳои муносиб чунин ҳолатҳои ҷолибро барои мо пешкаш мекунанд ки чӣ гуна дар ҳолатҳои муносиб ҳатто мураббиёни кишварҳо бо якдигар вобаста ба рақобати паҳлавонон машварат менамоянд. ҳамакнун ҷуфти навбатӣ ба майдон омаданд. намояндаи кишвари Тайпеи Чин Ван Тингли бо намояндаи Тоҷикистон Фотима Исанбаева. Ван Тингли бо яктаки кабуд ва Фотима Исанбаева бо яктаки сар дар ин озмоӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Фотима Исанбаева бештар дар майдонҳои куштингирӣ дар арафаи ҷашни Наврӯз майдондорӣ мекунад. ҳунарнамои ӯро мо дар куштини ҷудо дар ҷомии Осиё ҳам дар душанбе дида будем ва албатта таҷрибаи варзишгари Тайпеи Чин зиёдтар аз инҷо. Баҳодур Ҳалимов сармураббии мунтахаби кураши Тоҷикистон ҳам барои Фотима машварат дода истодааст ки чӣ гуна бояд ҳаракат кунад ва дар муқобили ин рақибе ки таҷрибаи бештар дорад албатта дастовардҳои беназиро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз куштини кураш нишон додааст. инчунин ӯ дар куштингирӣ ҳам дар мусобиқаҳои ҷоми раиси шаҳри Душанбе чандин маротиба гӯем иштирок кардааст, ширкат варзидааст. майдондории арзандаро нишон бидиҳад. танбиҳ ба варзишгар Бомири Тоҷик нишон дода шуд ва ҳаракатҳо идома меёбад. танбиҳ каме кори Фотимаро мушкилтар мекунад ва инро бояд ба инобат гирад. Исанбаева ва дар идома бояд кӯшишҳоро хубтар намояд, зеро ки дар сурати ба анҷом расидани вақти қувваозмоӣ бо ин шакл Исанбаева ноком мешавад. ҳолате ба миён меояд ки варзишгари тоҷикистонӣ бояд яктаки худро иваз кунад. чунин ҳолатҳо ҳаст дар куштини кураш ва дар сурати чунин шакл яъне чунин ҳолат ба миён омадан як довари кунҷи варзишгаро барои иваз кардани либоси варзишӣ берун мекунад. то баргаштани Фотима Исанбаева мунтазир мешавем. ин чеҳраи Ван Тингли аст ки аз наздик барои мо нишон дода мешавад ва он низ мунтазири баргашти рақиб аст. ғазалшоҳи давлатшоҳ Хурсандмурод паҳлавон аз ноҳияи Варзоб
ин чеҳраҳое ҳастанд ки албатта майдонро, гӯштинро ва махсусан курашро хуб медонанд. пайдо мекунад коргардони мо аз миёни ин қадар мухлисон ҳамроҳи наворбардорони барҷастаи муассисаи давлатии телевизиони варзиш ва барои мо пешкаш мекунад ки дар баробари мухлисон паҳлавонон ҳам барои дастгирии дигар паҳлавонони тоҷик дар толор ҷамъ омаданд ва чунин дастгириҳо аст, чунин гӯем ки пайгирӣ кардани дигар паҳлавонон аст ки рӯз аз рӯз ҳунар, маҳорат ва малакаи варзишгарони мо рушд меёбад. Ҳақназар Назаров, қаҳрамони ҷаҳони куштингирӣ, бо чеҳраи кушод, яъне бо табассумҳои ҷолибаш мунтазири куштингирӣ, яъне рақобат кардан аст дар майдони имрӯза. Исамбаева баргашт ва кӯшишҳоро бисёр ҳам хуб оғоз кард, ҳаракатҳоро бисёр ҳам ҷолиб идома дода истодааст. ҳамин гуна бояд кӯшиш намояд ва барои ба даст овардани имтиёз кӯшиш кунад. дар наворҳои такрорӣ ҳолати охирине ки ба миён омад, доварон тафтиш карда истоданд ва тақозо ин аст ки бояд ба варзишгари Тайпеи Чин имтиёзи чала нишон дода шавад ва фикр мекунам ки чунин натиҷагирӣ набояд шавад, зеро ки он қадар наздикӣ надошт ба имтиёзи чала. кӯшиш буд ва баъд аз тафтишам хулосагирӣ ин шуд ки дар он ҷо ба варзишгари Тайпеи Чин Ван Тингли имтиёз набуд, вале ин навбат имтиёз ҳаст. имтиёзи чала ба Ван Тингли нишон дода шуд. каме Исамбаева осеб ҳам мебардорад аз дасташ. чунин ҳолатро албатта мо мунтазир набудем, ғайри чашм дошт. як ҳаракати бисёр ҳам гӯем ки хатарнок буд ва ҳайати мунтахаби кураши Тайпеи Чин ҳам дастгирӣ доранд Ван Тинглиро. чӣ хулосагирӣ карда мешавад? ба сабаби ҳунарнамоиро идома дода натавонистани Фотима Исамбаева пирӯзӣ насиби Ван Тингли мешавад ва Исамбаева бинобар осеб бардоштан дигар майдондорӣ кардан наметавонад.
باز هم سنگین وزنها با میدان میبراید. با یک تکی کبود شاهرخان بختیارov از ازبکستان و نماینده کشور تایلند کناپیپ لیاون وارد میدان شدند و آزمایی هم آغاز می شود. شاهرخان بختیارov دوره اول توانست که ورزشکار هندوستانی را شکست بدهد و کناپیپ ورزشکار تایلند در رقابت اولین از شکر محمد میرمحمدov ناکام شد. امروز یکی از رقیبانی که گویم برای میرمحمدov مشکلی ایجاد میکند یا اینکه رقابت برایش مشکل تر می شود، در همین نیروسنجی که با شاهرخان بختیارov است همون رقابت خواهد بود. از نگاه گویم که هنرنمایی که هر دو چهره دارد، ولی ما با استعداد میرمحمدov باوری بیشتر داریم. دیگر بار نزدیک می شوند و رقابت را ادامه می دهند. نزدیک شد و اینجا یک حرکت را میخواست که انجام بدهد طریق الوکی بیرونه و رقیب هم پای برد او را. از این حالت مشکل توانست که خود را بیرون سازد. تنبیه و پهلوان تایلند نشان داده می شود و صاحب امتیاز چاله گردید شاهرخان بختیارov. تو انجام وقت و فرصت هست. 2 دقیقه دیگر این پهلوانان وقت دارند. البته از لحاظ اون که چون در بالا هم اشاره کردیم شماره اشتراکچیان کم است، ورزشکاران دور به دور رقابت ها را در مقابل یکدیگر نوبسته از برد و باخت ادامه میدهند. برای هر دو تنبیه نشان داده شد که این برای ورزشکار تایلند تنبیه بود و باز هم کوشش رو ادامه می‌یابد. فشارآوری از جانب شاهرخان بختیارov صورت گرفت. کوشش رو ادامه دارد. فشارآوری ها از جانب بختیارov بیشتر می شود.
20 ثانیه دیگر باقی مانده است. کوشش‌ها را آنقدر گوییم که بیشتر نمیکنن، هرچند ما منتظر بودیم که شاهرخان بختیارov در این رقابت هم با یک پرتافتی جالب میتواند که پیروز شود، ولی آنقدر هنرنمایی ارزنده نشان دادن نتوانست. تنها با آن همان شماره تنبیه های بیشتر بختیارov توانست که در نیروسنجی گلگیان را به دست بیاورد. با میدان دعوت کرده می شوند. اکنون دو نفری که از یکدیگر شناختی بسیار هم خوب دارند. شیرالی جورایف پهلوانی نمایشنامه کشور ازبکستان با یک تکی کبود در مقابل شریف نصریف از تاجیکستان به میدان میبرایند. دستگیری مخلصان هم بیشتر می شود و رقابتی جالبی خواهد بود. این نیروسنجی رقابت شیرالی جورایف با شریف نصریف، چون گفتیم که از یکدیگر شناختی خوب دارند، زیرا که در میدان‌های کشتیگیری با یکدیگر بسیار هنرنمایی کردند. و این نوبت چی کار میکنند؟ شریف میتواند که در مقابل جورایف این نوبت موفق شود و پیروز گردد. برایش کامیابی تمنا داریم و اگر تواند که جورایف رو شکست بدهد، پس به دست آوردن نشان طلا هم از جانبی ها در مسابقه امروزه خیلی هم نزدیک خواهد. حرکت های هر دو خوب است، هر دو بسیار هم آرامانه کشتن میگیرند، چون که این از شناخت زیادی یکدیگر است. اینجا چی حرکتی عالی از جانب نصریف، دوار چی اشاره میکنه. میتونم از جای برخسته دستگیری میکنن. این اصوله که از جانب نصریف اجرا شد. خلاصه نهایی دوارو یومبوش و حرکتی انجام داده شریف نصریف با حضوری کرده شدید. برتری و پیشرفتی ورزشکاری ما است. اکنون این پیشرفتی را شریف باید با انجام وقت ادامه دهد، چون که شیرالی جورایف البته که شوروانی را بیشتر میکند.
شریف نظریف که امگل برایش کف میکوبد. بسیار عالی. اکنون امید باز هم بیشتر میشود برای به دست آوردن نشان تیمو. یکی از رقابت‌های دیدنی، یکی از رقابت‌های جالب است انا همین رقابت در وزن تا 120 کیلوگرم و حساب می‌رفت. در اول با این حرکت شریف نظریف توانست که امتیازی یانباش را صاحب شود و بعداً باز هم در حرکتی دویمی انجام دادهش توانست که دویمین امتیازی یانباش را در این حالت به دست آورده غالب گردد. کفگوی سرمربی منتخب کرشی تاجیکستان بهادر علیموف برای پیروزی شریف نظریف. اکنون باز هم یک طرف پهلوانان تاجیکستانی شکر محمد میر محمدوف در دور سیوم رقابت ها به میدان میبراید با رقیبش از جمهوری هندوستان. با یک تکی کبود نماینده کشور هندوستان یشدیپ است و شکر محمد میر محمدوف باشد در این عضوی با یک تکی سر. میر محمدوف موقعیت خوبی را پیدا کرده است. اکنون در این فرصت اصول باید اجرا کرده شود از جانب میر محمدوف و اینجا حلال به حضور گردید. پرتافت میر محمدوف در فرصت کوتاه شکر محمد میر محمدوف یشدیپ را شکست داد و پیروزی نصیبش گردید و غلبه سیومش را در آزمایش‌های امروزه به قید دید. میر محمدوف در نیروسنجی ها در میدان خانگی بسیار هم درخشش عالی دارد. توانست که در سه آزمایشی که در مقابل رقیبان از تایلند، از کره جنوبی و همچنین از هندوستان بودند پیروز شود و اکنون رقابتی از همه مهم با شاهرخ بختیاروف است که بعد از سه رقابت دیگر صورت بگیرد.
доварони вазн мешаванд. Кайоко Марьян аз ҷопон рақобати навбатиро миёни варзишгарони вазнашон ба изофаи 120 килограмм ҳакамӣ мекунад. намояндаи кишвари Таиланд Кунапип бо Дусанбаек аз Кореяи Ҷанубӣ ба майдон баромаданд ва озмоӣ оғоз мешавад. аз рӯи ҳунарнамоиҳое ки ин ду чеҳра дар рақобатҳои имрӯза нишон доданд, ман фикр мекунам ки варзишгари Кореяи Ҷанубӣ бартарӣ дорад ва ӯ метавонад ки дар муқобили Кунапип маҳорати хубтар нишон бидиҳад. вале ин рақобат аст. пешгӯиҳо ҳам дар бештари маврид баръакс мешавад. инҷо барои Кунапип мураббияш маслиҳат нишон дода истодааст ки чӣ гуна бояд дар баробари рақиб ҳунарнамоӣ нишон бидиҳад ва ҳаракатҳоро идома медиҳад. идомаи озмоӣ боз ҳам наздик мешаванд барои иҷроиши усулҳо. ҳаракат дорад. инҷо баръакси кор варзишгари тайландӣ Кунапип тариқи ҳалоки дарона бисёр ҳаракати хуберо анҷом дод ва имтиёзи ёнбошро ба даст овард. мо ишора кардем ки варзишгари Кореяи Ҷанубӣ дар ин рақобат фаворити асосӣ ба ҳисоб меравад, вале дар намои Кунапип бисёр ҳам хуб доир шуда истодааст. имтиёзи ёнбошро бозпас гирифтанду ба ҳаракати анҷом додаи Кунапип чала баҳогузорӣ карданд. ба ҳар сурат ин бартарии варзишгари тайландӣ аст. акнун дар идома Дусанбаек ҳунарнамоии худро тағйир медиҳад ва албатта ҳаракатҳоро бештар мекунад. кӯшишҳо идома дорад. ҳаракатҳо аз ҷониби Дусанбаек бештар аст ва ҳаракат карда истодааст ки ӯ низ касби имтиёз дошта бошад. инҷо камкорӣ ба инобат гирифта мешаваду ба варзишгари Тайланд танбиҳ нишон медиҳад. агар як танбиҳи дигарро ба варзишгари тайландӣ нишон медиҳад то анҷоми вақт, довар бонуи ҷопонӣ, пас пешсафӣ насиби Дусанбаек мешавад.
بیشتر ورزشکاری تایلندی در حالت دفاع قرار دارد و چون مشاهده میکنیم وان همان حرکتی که امتیازآور بود برایش میخواهد که رقابت به انجام رسد و او از پیروزیش استقبال کند. های پایان نیم وقت هرچند دوستان با یک کوشش کرد ولی موفق نگردید وقت هم به انجام رسد از حساب امتیازی چالایی که طریق اجرایش اصول ورزشکاری تایلندی به دست آورد پیروزی نصیبش میگردد و اینجا ببینید که اشتباهی داوربانوی ژاپنی است و البته نقدی غالب دونسته می شود. گویم که اندک خوشحال هم گردید دوستان با یک ولی دیری دوما نکرد خوشحالی. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه هنرنمایی کردند در مقابل یک دیگر و وان همون یک حرکتی که امتیازآور بود به ورزشکاری تایلندی او را در این آزمایش غالب گرداند. رقابت نوبتی میان بانوان وزنشان تا 52 کیلوگرم صورت میگیرد. نماینده کشور ویتنام با یک تکی کبود و نماینده کشور قزاقستان ژانل بولتک با یک تکی سبز در این آزمایش رقابت میکنند و داوران هم معرفی شدند. این رقابت اولین برای این بانوان در سبقت امروزه یعنی در رقابت های امروزه به حساب می رود و اکنون چگونه در مقابل یک دیگر هنرنمایی را نشان می‌دهد. کوشش ها بسیار هم خوب آغاز شد. حرکت از جانب ورزشکاری ویتنام خوب بود ولی اکنون در ادامه بود باید همین گونه حرکت یا اینکه کوشش ها ادامه یابد از جانب هر دوی ورزشکاران برای برتری نشان دادند. ژانل بولتک باید فعال باشد زیرا که کم فعالی هم در چنین حالتها امتیازآور خواهد. ورزشکاری ویتنام
دو توها از حساب فعال بودنش اینجا پیشتفی را در اختیار میگیرد برای ژانل بولتک. تنبیه نشان دادند و باز هم اکنون فشارآوری از هر دو جانب بیشتر می شود. دیگر بار نزدیک می شوند. باز هم حرکت می کنند برای تغییر دادن امتیازها. ورزشگر بانوی قزاقستانی بعد از آن که برایش گویم تنبیه نشان دادند حرکت ها را خوبتر کرده است و همین گونه باید حرکت ها را از آغاز نشان میداد. حالا هم فرصت هست تا انجام وقت 1 دقیقه زیادتر باقی مانده است و در این فرصت در این مدت او میتواند که با گرفتن امتیاز دست یابد. اگر موفق شود و کوشش‌ها را ادامه دهد. نزدیک میشوند. ورزشکار قزاقستانی باید منتظر نشود، زیرا که در صورت به انجام رسیدن وقت او مغلوب میگردد و باز هم اکنون تنبیه دوم را برای ژانل بولتک داور نشان داد و کار برایش باز هم مشکل تر شد. تو انجام وقت 30 ثانیه دیگر فرصت هست برای هر دوی ورزشکار بانوان. یک کوشش دیگر را 2 توها برای اجرا کردن اصول انجام داد ولی موفق نگردید. این نوبت تنبیه به ورزشکار ویتنام نشان داده می شود. اکنون در 2 ثانیه دیگر گوییم که ژانل بولتک برایش کار کردن هم مشکل است. وقت هم خاتمه می یابد با برتریت 1 تنبیه بیشتر داشتن ورزشکاری قزاقستانی. ورزشکاری ویتنام فیروز گردید و به دور دیگر را پایان. تماشابینان گرامی، ادامه رقابت ها را همکارمان میرزازاده غالبشاه به شما شرح و توضیح خواهد داد. با ما باشید و رقابت های جالب را خواهید.
بار دیگر سلام عرض میکنیم مخلصان، هواداران و آن نفرانی که اینک روز دوم از چمپیونات آسیا اوید به کورش را در شهر دوشنبه پیگیری میکنند. دیروز یک قطار از نیروسنجی های بسیار زیبا و دیدنی با اشتراک چی دختران و چی پسران که در 8 وزن، 4 وزن میان پسران و 4 وزن میان دختران شده گذاشتند، ما را وادار کرد که به این چمپیونات باز دقت خود را بیشتر کنیم و از رقابت‌های پهلوانان هم تاجیک و هم دیگر کشورهایی که امروز در این مسابقه کشورهای خود را نمایندگی میکنند ما تماشا بکنیم. اکنون که امروز باز توجه علاهیده محض به پهلوانان تاجیک است و مخلصان هم انتظار آن هستند که نتیجه های امروزه نظر بر روز اول البته باز بهتر گردد و ما نیز امیدواریم که امروز پهلوانان ما باز با هنر و ملکه بالای خود میتوانند با این دستگیری و شور و شوقی که در یک جایی مخلصان میکنند باز فضای متنتن این تالا را ببینیم و از درخش خوب پهلوانان تاجیک در روز دوم چمپیونات آسیا اوید به کورش البته مشاهده کنیم. رقابت نوبتی در وزن البته به اضافه در وزن به اضافه 120 کیلوگرم آن جایی که شکر محمد میر محمدов پهلوان نامور کشور چهره درخشان شناخته و ممتاز کشور ما که امروز با حالا در این رقابت با یک تکی سبز است و رقیب باشد نماینده کشور ازبکستان بختیار شاهرخ‌خان. شاهرخ‌خان بختیارov البته این چهره که حالا با یک تکی کبود است از این پهلوان ما شناخت خوب هم داریم در برابر شکر محمد میر محمدov هم این پهلوان البته در چندین مسابقه ها و مخصوصا میدان هایی که البته رقابت ها دایر می شوند وابسته به ایدهای گوناگون ملی ما همیشه در برابر هم این چهره ها قرار می گیرند و البته این شناخت برای هر کدام از پهلوانان می تواند که مساعدت کند. ما مکنون توجه میکنیم حالا نزدیک 1 دقیقه وقتی اساسی هم به انجام رسیده است و ما امتیازی را از جانب هر دو پهلوان مشاهده نمیکنیم و امیدوار میمونیم که شکر محمد میر محمدov در برابر پهلوان ازبکستانی با هنر و ملکه خویش میتواند که دل مخلصان را شاد کند. روی اکران های ما و شما داور درجه المپی رمزی شمیرov البته داور تاجیک که در مسابقه های سطح بین المللی اوید به جودو البته کشور ما را معرفی میکند. اینجا یک پایزنی شاهرخ‌خان اما در حالت دفاع هم میبینیم شکر محمد میر محمدov در حالت خوب است تا این لحظه ها. اکنون برای دریافت موقعیت بهتر اینجا یک لحظه که امکانیت بود اما شکر محمد میر محمدov نتوانست از این هلاک درونه استفاده سری وقتی برد. البته آنجا کمی مسافه دورتر بود و برای در عمل تطبیق کردن یا پرتافت هلاک درونه آنجا باید سراول خود را نزدیکتر میکرد و دست را مستحکمتر میداشت اما حالا به این مقصد نهایی خود نمیرسد. باز هم از ابتدا کار شروع میکند. سریاسی اکنون اینجا نزدیک است که شاهرخ‌خان بختیارov از خود درک بدهد اما در این لحظه هایی که البته بالای شکر محمد میر محمدov فشار زیاد است باید خود را خوب اداره کند و البته که جریان رقابت را با هنر و ملکه سراول ادراک خویش و از لحاظ روانی هم باید که در علاهیدگی کارش را بهتر کند. بله اینجا اکنون یک کمی موقعیت بود اما چه فرصت بود برای حریف که خوشبختانه شکر محمد میر محمدov توانست از این حالتی که نزدیک به عکس العمل
шоҳрухон бахтиёров анҷом ёбад, аз он ҳола Шакармамад Мирмамадов раҳо кард худро. акнун аввалин танбеҳ барои ё аниқтараш танбиҳ ба Шакармамад Мирмамадов аз ҷониби довари марказ. акнун бояд фаъолии худро бештар кунад ва имтиёзи чалае ки шоҳрухон бахтиёров ба даст овард каме корро дар ин раванд мушкилтар месозад. аммо Шакармамад Мирмамадов аз ин гуна вазъиятҳо чандин маротиба тавониста буд ки ба хубӣ раҳо ёбад ва мебинем ки мухлисон ҳам аз ҷои худ бармехазанд ва бо як шӯру шавқ Шакармамад Мирмамадовро дастгирӣ мекунанд ки ӯ бояд кори худро дар ин замина беҳтару хубтар созад. акнун камтар аз 1 дақиқа то анҷоми вақти асосӣ. албатта ин лаҳзаҳое ҳастанд ки бояд Шакармамад Мирмамадов ҳушёру зирак ва ҳамчунин фаъолтар гардад. дар ин ҷо ҳоло ҳам Шакармамад Мирмамадов наметавонад ба мақсади ниҳоии худ мушарраф гардад. албатта мо шоҳрухон бахтиёров ин паҳлавон дар баробари Шакармамад Мирмамадов ҳам дар майдонҳои гӯштингирӣ медонем ки арзанда баромад карда ва албатта чандин маротиба Шакармамад Мирмамадовро дучори нокомӣ сохтааст. аммо паҳлавони мо ки махсусан дар соли ҷорӣ дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор дорад, метавонад дар чунин лаҳзаҳо аз худ дарак бидиҳад. 7 сония то анҷоми вақти асосӣ. ин лаҳзаҳо дар чунин вазн махсусан миёни сангинвазнҳо албатта кори бениҳоят мушкил аст ва бо ҳамин тартиб дар ин рақобат Шакармамад Мирмамадов дучори нокомӣ мегардад. албатта дар чеҳраи Шакармамад Мирмамадов баръало мушоҳида мешавад ки ӯ аз ин бохти худ бисёр ҳам ноумед гаштааст ва албатта чунин бохтҳо метавонад ки ба рӯҳу равони дилхоҳ паҳлавон таъсири худро расонида бошад. аммо дар идомаи рақобатҳо бояд ки Шакармамад Мирмамадов худро боз ҳам бо як тайёрии беҳтару хубтар нишон диҳад ва рӯи гилеми рақобатҳо барояд. таваҷҷӯҳ мекунем акнун дӯстдорон ва ҳаводорони намуди кураш ки ҳоло бошад дар ҳамин вазне ки албатта паҳлавонони дигар рӯи гиле мебароянд. ин маротиба вазн албатта каме тағйир меёбад дар вазни то 120 килограмм ё худ зери вазни 120 килограмм. албатта нерӯсанҷӣ миёни паҳлавони шинохтаи мо, чеҳраи шинохта ва мумтоз Шарифҷон Назириев бо яктаки сабз аст ва ҳариф мебошад намояндаи кишвари Қирғизистон
орозбек алмазбеков инҷо сари осӣ ва сари гиребонро хуб пайдо кардааст ва як амалкарди бисёр зебо ва дидание буд ки аз ҷониби Шарифҷон Назриев албатта иҷро гардид. аммо дар ин ҷо албатта дар ибтидо довари марказ чизе ишора намекунад ва пеш аз ин ишора шуда буд ки нерӯсанҷӣ бояд бале ишора шуда буд ки нерӯсанҷӣ бояд ки боз дошта шавад. аммо довароне ки пушти наворҳои сус карда шуданд ин чизро бояд хубтар таваҷҷӯҳ кунад ва бо ҳамин тартиб албатта чӣ тавре ки ишора кардем довароне ки пушти наворҳои сус карда шуданд онҳо ин ҳолатро дида баромаданд ва албатта ин имтиёзи ҳалол буд аз ҷониби Шарифҷон Назриев ки дар сонияҳои аввали вақти асосӣ тавонист аз ҳунару малакаи худ бахубӣ огаҳӣ диҳаду дар ин нерӯсанҷии худ албатта дастболо гардад ва албатта мебинем ки аз ин партофти худ аз ин ғалабаи худ баръало мушоҳида мешавад ки чеҳрааш бисёр хандонлуду хушбахт аст ва акнун бо арзу салому эҳтиром аз майдон берун мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ҷуфти навбатӣ вазни то 57 килограмм миёни бонувон он ҷое ки намояндаи кишвари Қазоқистон бо яктарки кабуд аст Рауза Нурмахметова ё аниқтанаш Нурмахметова ва намояндаи кишвари Туркменистон бо хилъати сабз Лайли Баҳдиёрова. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин сабқат албатта то ин лаҳзаҳо ба назар мерасад ки намояндаи кишвари Қазоқистон Рауза Нурмахметова албатта аз худ дараки бештар медиҳад ва ҳамеша пайи ҳамлаҳо маҳз ӯ қарор мегирад. албатта дар ин вазн мо бештар техникаи баланди паҳлавонҳоро мебинем ва акнун аз ин ҳолате ки пайдо шуд тавонист ки дар як ҳуҷум паҳлавони Туркменистон аввалин имтиёзи чаллаи худро ба даст биёрад. аксуламали хубе дошт паҳлавони бо яктаки сабз намояндаи кишвари Туркменистон ва акнун дар идома таваҷҷӯҳ мекунем ки Рауза Нурмахметова метавонад ки ин имтиёзи худро ҷуброн кунад ё не. партофте ки иҷро гардид албатта довароне ки пушти наворҳои сус карда шуданд ин ҳолатро дида баромаданд ва имтиёзи дуюми чалларо ба суди Лейли Баҳадирова нишон доданд. албатта бо ду имтиёзи чалла акнун ин паҳлавони бо яктаки сабз пешсаф аст ва дар ин лаҳзаҳое ки ӯ пештафиро ба даст гирифтааст боз ҳам фаъолтар мегардад ва ӯ аз ин имтиёзҳо то ба ҳол қаноатманд нест ва дар ҳолати дифоъ ҳам то ин лаҳзаҳо кораш хуб аст ва танҳо албатта ки
ин дақиқаҳое ки боқӣ мондааст бояд ки назоратро хубтару беҳтар кунад ва ин нерӯсанҷиро албатта зери контроли худ қарор диҳад. як танбеҳи дигарро ҳам инҷо Равза Нурмахметова дорад. Албатта дар ибтидо каме фаъолтар буд, чандин кӯшиш кард, аммо дар идома дидем ки рақиб боз албатта ки баргашт ба нерӯсанҷӣ ва ду имтиёзи чаллоро то кунун ба даст овардааст ва то ба ҳол кӯшиш карда истодааст ки ҳамаи имтиёзҳоро нигоҳ дорад. боз ҳам инҷо лаҳзаи пайдо кардани мавқеият ва инҷо наздик буд ки паҳлавони туркменистонӣ аз болои шона партофтеро анҷом бахшад, аммо маълум аст ки қуввааш то кунун ба он чизе ки мехоҳад басандагӣ намекунад. албатта аз лиҳози техникӣ корашон на чандон бад аст. маълум аст ки як каме аз ин лиҳоз бартарӣ доранд, аммо аз лиҳози физикӣ наметавонанд дар вақтҳои зарурӣ истифода баранд ва албатта ин чиз аниқтараш ба онҳо даст намедиҳад. ин албатта чизе ки мо наздик буд ишора кунем ва довар ҳамин чизро хуб пайхас кард. паҳлавони туркменистонӣ акнун каме бошад ҳамон ҳолати гӯштингириро ё ки нерӯсанҷиро албатта каме сустар кардааст, гӯштӣ намегирад. аз ин лиҳоз барои рақиб кор мушкилтар мегардад ва довар ҳам ин чизро бараъло мушоҳида кард ва акнун бо як имтиёзи чаллаи худ намояндаи Қазоқистон ҳоло ба даст овардааст ва барои ҷуброни як имтиёзи чаллаи дигар метавонад ки аз ин фаъолии хеш истифода намояд ва бо ин партофте ки ӯ анҷом дод албатта ки метавонист аз ин ҳолате ки ҳоло қарор дорад худро раҳо кунад. бо як сари зону нишастану партоф намудан ин ҳолате буд ки албатта мо дидем ва интизор мемонем ки доварони пушти наворҳои сусткардашуда ба чӣ қароре меоянд. ва ин партофте ки буд агар мо мушоҳида кунем наздик ба имтиёз ҳаст, аммо доварон хубтар медонанд. бале, имтиёзи чалла амакнун аз лиҳози имтиёзҳо ва ҳамчунин муҷозотҳо ҳарду паҳлавон дар як сатҳ қарор доранд ва инҷо як чархиши саривақтии намояндаи Туркменистон аз ин ҳолат албатта худро раҳо кард, аммо ба таври кофӣ не. имтиёзи навбатии худро боз ҳам намояндаи кишвари Қазоқистон ба даст меорад. акнун пешсафиро ба даст мегирад. новбаста аз он ду имтиёзи чаллае ки ҳариф дошт пешсаф буд, албатта ба нерӯсанҷӣ баргашт, фаъол шуд ва тавонист ки дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷӣ то кунун пешсафиро ба даст биёрад. миёни бонувон албатта махсусан дар ин вазнҳо мо чунин ҳолатҳоро зиёд мушоҳида мекунем. боз ҳам инҷо сари Остин сари гиребонро пайдо кардааст ва аз ибтидои кор паҳлавони қазоқистонӣ аз ҳамин шева ва усули худ бештар сару кор мегирад ва маълум аст ки дар ин замина кораш беҳтар аст. инҷо Лейли Бахадирова каме мехоҳад бештар ба ҳуҷум гузарад, аммо дигар вақт барои ӯ кофигӣ намекунад. дар ин рақобат бо ҳамин тартиб намояндаи кишвари Қазоқистон бо 3 имтиёзи чалла дастболо мегардад ва намояндаи кишвари Туркменистон бошад акнун аз он пешсафӣ ки худ дар ибтидо дошт натавонист онро то
то ба охир нигоҳ дорад ва албатта бояд эҳтиром гузорад ва чунин ҳам мекунад ва акнун аз майдон бо нокомӣ берун мешавад. аз коргардон албатта хоҳиш карда мешавад агар имкон бошад ҳамон ҳолате ки ҳамон партофте ки Шарифҷон Назиреев дар рақобати охири худ дошт ҳамонро агар такроран инҷо пешниҳоди мо созанд кор боз ҳам ранги дигар мегирад ки албатта хоҳиши умуман инҷо намояндагони федератсияи кураш албатта ба ин чиз бештар аст ва ташаккур ба коргардон ки ин ҳолатро дар зудтарин фурсат пешниҳоди мо сохтанд ки ин ҳолат албатта бояд аз акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбатӣ миёни гулдухтарон он ҷое ки албатта паҳлавон ё ин ки намояндаи кишвари мо Тоҷикистон бо яктаки кабуд аст. Насиба Карликова ва ҳарифу аз ҷумҳурии Қирғизистон Жибек Тобокелова. нерӯсанҷӣ дар вазни то 52 килограмм албатта доир шуда истодааст. Дар ин вазн ҳам албатта мебинем ки намояндаи кишвари мо то ба ҳол дар ин рақобат бо як имтиёзи чала рӯ ба бохт дорад, аммо дар идомаи нерӯсанҷӣ тавонист ки дар зудтарин фурсат ин имтиёзи худро ҷуброн намояд. акнун бо як имтиёзи чала ҳарду баробаранд, аммо як танбиҳе ки довари марказ ба паҳлавони мо нишон додааст, ин чиз ҳам бетаъсир нахоҳад буд. аммо дар идома бояд ки паҳлавони бо яктаки кабуд намояндаи Тоҷикистон Насиба Карликова
боз ҳам фаъолтар гардад. ва инҷо мехост ки бо ҳамон шеба ва усуле ки бо сари зону нишастану партоф намудан имтиёзе ба даст биёрад. ва акнун аз ин ҳалло ки беруна тавонист ки паҳлавони мо Насиба Карликова бо як ҳунару малакаи воло ва техникаи баланд аз худ дарак бидиҳад ва имтиёзи ёнбошро соҳиб гардад. маълум мешавад ки инҷо каме ҳариф албатта аз ин ҳолате ки болояш омад дасташ каме лат бардоштааст, аммо интизор мемонем ки метавонад рақобатро идома бахшад ё не. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ. онҷо каме даст албатта дар чунин ҳолатҳо бояд ки дастро ба бадан ҷавсар кунанд паҳлавонон ва дар ҳолати албатта мехост дифоъ кунад намояндаи кишвари Қирғизистон Жибек Тобокелова, аммо маълум аст ки дигар наметавонад нерӯсанҷиро идома бахшад. бо ҳамин тартиб Насиба Карликова намояндаи Тоҷикистон дар ин рақобат бо як имтиёзи чалла ва ёнбош ғолибиятро ба даст меорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбати сангинвазнҳо. албатта дар вазни ё ин ки зери вазни 120 килограмм онҷое ки намояндаи кишвари Ҳиндустон Суҷид Кумарсин ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Узбекистон Шерали Ҷураев. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба ин рақобат. инҷо камарбандро бисёр хуб доштааст намояндаи кишвари Узбекистон, аммо то кунун дасти рости худро ба он мавқеяте ки мехоҳад албатта бурда намерасонад ва ҳарифам намояндаи кишвари Ҳиндустон албатта ҳолати ҳарифро ҳам хуб медонад ва албатта аз ҳунару малакаю бохубӣ огаҳӣ дорад. аммо новбаста аз ин мо паҳлавони ӯзбекистониро хуб медонем ки дар майдонҳои гӯштингирӣ аз худ чӣ гуна борҳо дарак дода буд ва моро шоҳид сохтааст. боз ҳам ҳолати дарёфти мавқеият аст. ҳоло ҳар ду яктарафа куштин мегиранд. то кунун партофтеро аз ин ҷуфт мо мушоҳида намекунем. дар ин лаҳзаҳое ки албатта рақобат идома меёбад ва бояд ки паҳлавонон фаъолтар гарданд. ва довари марказ низ аввалин танбиҳро ба намояндаи кишвари Ҳиндустон нишон медиҳад. як имтиёзи чалла ва акнун аз ин партофте ки намояндаи кишвари Узбекистон анҷом дод тавонист имтиёзи ёнбошро соҳиб гардад. бисёр бо осонӣ аз ин ҳолат истифода кард ва маълум аст ки дар ҳолати дифоъ паҳлавони ҳиндустонӣ кораш начандон
хубтар аст ва мебинем дар як пойзаниҳое ки албатта оддӣ ба назар мерасанд, аммо аз пой ҳатто меафтад. албатта ки чӣ тавре мо медонем намояндаҳои кишвари ҳиндустон дар куштинҳо то кунун албатта онҳо дар ҳолати рушд қарор доранд, аммо барои натиҷаҳои шоиставу арзанда каме онҳоро мебинем ки аз ҳунару малакаи хеш дарак медиҳанд. ва акнун инҷо сари гиребон ва сари остинро мехоҳад дарёфт намояд паҳлавони ӯзбекистонӣ, аммо акнун аз ин имконияте ки пеш омад тавонист партофро анҷом бахшад Шералӣ Ҷураев, аммо имтиёз танҳо як имтиёзи чала баҳогузорӣ гардид ки дар ин раванд наздик буд ки албатта он ҳолат ба имтиёзи ҳалола ба анҷом расад, аммо каме дигар нарасид ки ин хоҳишу майли хешро дар амал пиёда созад. Боз ҳам ҳамон усул, ҳамон шеваро мехоҳад паҳлавони ӯзбекистонӣ истифода намояд. бо ҳамин тартиб паҳлавони ӯзбекистонӣ дар ин раванд пирӯзиро ба даст меорад дар вақти асосӣ ва намояндаи кишвари ӯзбекистон бошад акнун дучори нокомӣ мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбатӣ вазни то 57 килограмм миёни бонувон, онҷое ки намояндаи кишвари ветнам Нугуен Ти Йонг ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Ҳиндустон Меҳак Токас. намояндаи кишвари ветнам бо яктаки кабуд аст ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Ҳиндустон бо хилъати сабз. акнун дар аввалин ҳолати пайдо кардани мавқеият инҷо ҳолати беҳтареро намояндаи кишвари ветнам ба даст овардааст ва мебинем ки Меҳак Токас аз ин ҳолат худро раҳо мекунад. сари остин ва мехоҳад ки сари гиребонро дорад ва наздик буд ки инҷо партофтеро аз ҳалоки беруна намояндаи кишвари ветнам Нугуен Ти Йонг анҷом бахшад. маълум аст ки аз лиҳози физикӣ ва техникӣ нисбат ба ҳарифи худ афзалият дорад ва худро кӯшиш мекунад ки ба рақиб наздиктар созад, аммо ҳарифи ҳиндустонию то кунун ягон
рақобати хубро ба намоиш намегузорад ва ин чиз ҳам аз мадди диди довар дур намемонад ва аввалин танбиҳро маҳз довар ба ӯ нишон медиҳад. Сари остинро доштанд, сари гиребон. Акнун ин ҳолате аст метавонад ки паҳлавони ветнам партофтеро анҷом бахшад, аммо то кунун талошҳо идома меёбад, аммо дар лаҳзаҳои ниҳоӣ ба мақсадаш муяссар намегардад. бо як имтиёзи чала намояндаи кишвари ветнам албатта то кунун пешсаф аст ва дар идома маълум аст ки нисбат ба оғози нерӯсанҷӣ намояндаи кишвари Ҳиндустон каме ҳам бошад, баъд аз он муҷозот фаъолтар гардидааст. аммо он фаъоли ин чеҳраи сабзпӯш то кунун наметавонад барояш ягон имтиёзи судмандеро биёрад ва дар ин лаҳза албатта наздик буд ягон аксуламалро анҷом диҳад ва ин ҷо машварати ё ин ки маслиҳатҳои муфиди ҳайати доварон ва намояндагони кишвари Ҳиндустон ҳастанд ки ба паҳлавони бо яктаки сабз намояндаи кишвари Ҳиндустон якто кас албатта ки гуфта мегузаранд. дар ибтидо он партофте ки намояндаи кишвари ки фаъолие ки дошт намояндаи кишвари Ветнам Нугуен Тиён акнун баъд аз он ҳамлаҳои пайҳам ба фаъолии хеш метавонист имтиёзи ёнбошро соҳиб гардад. инҷо довари марказ доварони канориро ба назди худ мехонад то ин ки пеш аз анҷоми вақти асосӣ машварати алоҳидаи худро доир ба нерӯсанҷӣ кунанд ва ба як қарори ниҳоӣ бароянд. интизор мемонем ки қарори охири довари марказ чӣ мешавад. шояд пеш аз анҷоми нерӯсанҷӣ мо бале инҷо бошад 30 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ паҳлавони Ветнам Нугуен Тиён ғолибиятро ба даст меораду ба даври баъдӣ меравад.
рақобати навбатӣ миёни духтарон дар вазни то 52 килограмм ҳоло намояндаи кишвари Туркменистон бо яктаки кап буд. Розименли Мейманова ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Ҳиндустон бо яктаки сабз Самрудҳи Санди Патил. инҷо сари Остинро сараввал мехост пайдо созад ва дар як аксуламал ва аз ин ҳолате ки бисёр хуб буд барои истифода кардан, намояндаи кишвари Туркменистон натавонист ки то ба охир аз ин ҳолат истифодаи саривақтӣ барад. албатта дар ибтидо имтиёзи чала баҳогузорӣ гардид, аммо он дар зудтарин фурсат боз пас гирифта шуд. ва таваҷҷӯҳ кунем ба он ҳолате ки буд, албатта имтиёзе набуд, аммо на баъд аз дидану санҷидани он ҳолат довароне ки пушти наморҳои сус карда шуданд, албатта имтиёзи чаларо ба суди Розменли нишон медиҳанд. акнун ин ҳолате ки ба миён омад, ин ҳолатро дубора дида мебароянд. инҷо як пойзани хубу саривақтӣ аз ҷониби намояндаи кишвари Туркменистон буд. таваҷҷӯҳ мекунем аз ин ҳалоки дарунаи худ, албатта ки паҳлавони ҳиндустонӣ Самрудҳи Санди Патил истифода кард ва тавонист ки аввалин имтиёзи чалаи худро ба даст биёрад. инҷо боз ишора мешавад ки ин ҳолатро ҳам аз наморҳои сус карда шуда дубора бубинам ва хулосаи ниҳоиро бигӯям. албатта ин имтиёзи чала буд ё имтиёзи ёнбош. бале, имтиёзи чала бозпас гирифта мешавад ва имтиёзи ёнбош ин ҳолат баҳогузорӣ мегардад. албатта аз лиҳози имтиёзҳо имтиёзи ёнбош ин хубтар аст нисбат ба чала. ва агар дар муқоиса ба риштаи гӯштингирӣ бигирем, яъне имтиёзи чала ҳамон бадани мо аст ва имтиёзи ёнбоши кураш имтиёзи паҳлӯи гӯштингирӣ. акнун намояндаи кишвари Туркменистон инҷо каме ҳам бошад фаъолтар мегардад дар идома ва ин ҳам албатта бояд сурат бигирад чунин ҳолат дар рақобатҳое ки албатта паҳлавонон дучори нокомӣ мешаванд ва дар чунин ҳолатҳое ки зери фишор қарор мегиранд албатта фаъолтар мегарданд. аммо баъзан чунин фаъолӣ ҳам метавонад ба суди он паҳлавон ҳам анҷом наёбад. ин вобаста аз таҷриба, малака ва маҳорати паҳлавонон аст ки он ҳолатҳоро чӣ гуна онҳо қазоват мекунанд. чунки дар ҳолатҳои саростемаҳол шудан метавонад барои ҳариф ин чиз заминаи хубтареро фароҳам биёрад. дар ин қуввозмоӣ вақт бештар талаф меёбад ва мо таваҷҷӯҳ кардем ва мушоҳида кардем ки ин аллакай бори сеюм чорум маротиба мешавад ки доварони пушти наморҳои сус карда шуда ҳолатҳоро дида мебароянд.
ва албатта ин чиз метавонад ба рафти рақобат каме таъсири хешро бирасонад. чизе нест, бояд ки нерӯсанҷӣ идома ёбад. ҳамакнун таваҷҷӯҳ мекунем ки дар рафти рақобат паҳлавонон то куҷо метавонанд, махсусан паҳлавони Туркменистон, ин имтиёзи аз дастрафтаи худро ҷуброн мекунад ё на, ё ин ки намояндаи кишвари Ҳиндустон имтиёзи ёнбоши худро ҳифз мекунад ва ба даври дигар роҳ меёбад. албатта вақт инро нишон медиҳад ва то кунун мо таваҷҷӯҳ мекунем ки ҳарду бо як шӯру шавқи беандоза ба ин рақобат таваҷҷӯҳ мекунанд. инҷо сари гиребонро акнун камарбанди ҳарифро ҳам намояндаи кишвари Туркменистон хуб дарёфт намуд ва акнун аз ин ҳалоки даруна ки мехост истифода намояд, ба ин муваффақ намегардад. бештар намояндаи кишвари Ҳиндустон кӯшиш мекунад ки дар ҳолатҳои ҳамлаи ҳариф худро канора гирад ва нагузорад ки ҳариф ба ӯ наздиктар гардад ва дар ин ҳолате ки ба миён омад, наздик буд ки паҳлавони ҳиндустонӣ картофтеро созмон диҳад. албатта чӣ тавре ки ишора кардем, саростемаҳол куштин гирифтан ин метавонад то андозае албатта иштибоҳҳоро ба миён оварад ки барои рақиб ин чиз заминаи хуберо фароҳам меорад. ва кунун инҷо довар бошад, вохӯриро боз медорад. камтар аз 30 сонияи вақти асосӣ боқӣ мемонад ва дар идома то кунун мебинем ки паҳлавони ҳиндустонӣ бо як имтиёзи ёнбош пешсаф аст. таваҷҷӯҳ мекунем инҷо ҳарчанд талошҳои пайвастаи намояндаи кишвари Туркменистон Розӣ Меймановаро дидем, аммо натавонист он имтиёзи ёнбоши аз дастрафтаи худро ҷуброн намояд. бо ҳамин тартиб ғолибият насиби намояндаи кишвари Ҳиндустон Самруддин Сенгер таътил мегардад. дӯстон ва ҳаводорони телевизиони варзиш, он нафароне ки ҳамакнун моро пайгиранд ва таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати
ки он ҷое қарор дорад намояндаи кишвари тоҷикистон Шоҳида Қаландарова бо як таки кабуд аст ва ҳарифӣ бошад намояндаи кишвари Ҳиндустон Вайшиваи ҷиҳа. Вайшнави вҳа бо хилъати сабз аст ва Шоҳида Қаландарова дар аввалин партофти худ тавонист ки ба осонӣ имтиёзи ҳалолро ба даст биёрад ва ғолибиятро насиб гардад. воқеан ҳам албатта ҳунару малакаи Шоҳида Қаландароваро мо ба хубӣ медонем ва барои ӯ ҳамагӣ чанд сония ва як партоф албатта лозим омад ки дар ин нерӯсанҷӣ дастболо гардад. таваҷҷӯҳ мекунем ки сараввал осинро хуб дошт ва дасти чапи худро аз пушт гузаронд ва аз як ҳалуки беруна тавонист ки истифода намояду имтиёзи ҳалолро соҳиб гардад.
дӯстон ва ҳавордорони телевизиони варзиш, хосатан он нафароне ки таваҷҷӯҳ доранд ба рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба кураш ки ҳоло дар шаҳри Душанбе дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри Душанбе доир гардида истодааст. ҳамакнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбатӣ миёни бонвон он ҷое ки намояндаи кишвари Қирғизистон ки бо яктаки кабуд аст Алиман Абдурашитова ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Узбекистон бо яктаки сабз Мафтуна Холматова. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин рақобат ки ҳоло акнун нерӯсанҷӣ ҳам оғоз мегардад ва ҳоло барои дарёфти мавқеият талошҳои ҳарду аз ин бонвон идома ёфта истодааст, аммо то кунун мебинем ки ҳарду аз якдигар ҳазар мекунанд ва интизори он ҳастанд ки кадом аз паҳлавонон наздиктар мешавад ва дар як ҳамлае ки бисёр ҳам ҳангомавӣ буд тавонист ки паҳлавони ӯзбекистонӣ имтиёзи ҳалолро соҳиб гардад ва воқеан ҳам бо як техника ва малакаи баланди худ исбот сохт ки ӯ дар ин рақобат албатта назар ба ҳариф аз лиҳози касбӣ ва ҳунару малака фарқ мекунад. воқеан ҳам чӣ гуна фурсатеро ки албатта ба миён омад онро истифода намуд. бисёр техникаи баланд, лаҳзае ки сари кит сари гиребонро пайхас намуд ва аз як ҳаллуки беруна албатта нишастан ва барои ӯ албатта ин чиз қулайтар буд. бале воқеан ҳам ин ҷо техникаи ин паҳлавони ӯзбекистонӣ баръало равшан гардид. то рафт албатта рақобатҳо ҳам боз ҳам шиддати бештар мегиранд, марҳилаи ҳассостар албатта оғоз мегарданд ва мо ҳам таваҷҷӯҳ мекунем оҳиста оҳиста шумораи мухлисон ҳам дар ин толори ки ҳоло албатта мусобиқа баргузор шуда истодааст афзоиш меёбад, бештар мегардад ва боз ҳам метавонад ки барои ҳар кадом аз паҳлавонон ин чиз ангезаи алоҳидаи худро албатта ки ба миён биёрад. ва ин ҷо дуструякони хурд ва ҳамчунин гӯштингирон ва он нафароне ҳастанд ки рӯи экранҳои мо шумо ки дар мусобиқаҳои миёни наврасон албатта шуда мегузаранд, онҳо кишвари моро муаррифӣ месозанд. махсусан он ду наврасе ки буд дар рӯи экранҳои мо шумо онҳо дар риштаи гӯштингирӣ машқу тамрини хешро анҷом медиҳанд. ин ҷо бошад намояндагони кишвари Тайпей Чин аст рӯи экранҳои мову шумо ва акнун паҳлавони шинохтаи кишвари мо Шакармамад Мирмаҳмадов ки чанде пеш дар як рақобати ҳассос дар муқобили Шоҳрухон намояндаи кишвари Ӯзбекистон дучори нокомӣ гардид. ва акнун ин ҷо Шарифҷон Назриев ва ин ҳам бошад он нафароне ки мехоҳанд бо акси хотиравӣ гиранд. албатта барои ҳар кадом аз наврас чунин истеъдодҳо метавонад намунаи олӣ барояшон гардад. ва ин ҷо нишоду хурсандии мухлисон ва умуман паҳлавонони кишварҳои хориҷиро мебинем ки баъд аз дидани худ дар экрани калоне ки дар ин маҷмӯаи варзишҳои обӣ албатта овезон аст мебинанду хушҳолӣ мекунанд. ва албатта ин ҳам он кӯдакон тифлоне ки ҳоло шояд чунин мусобиқаҳо, чунин ҳолатҳо, чунин партофтҳо, чунин нерӯсанҷиҳо барои ҳар як кадоми онҳо шояд оғози кореро барояшон равшан кунад. албатта ҳар кадом аз паҳлавононе ки имрӯз дар
риштаҳои варзиши худ албатта ба як мақому мартабае расиданд. аксарияти онҳо баъд аз он мусоҳибаҳо, баъд аз он дидану сухан гуфтан баръало мушоҳида мешавад ва онҳо иброз медоранд, ки мо дар ҳини наврасӣ ба ким кадом мусобиқае рафта будем ва аз он ҷо ман илҳом гирифтам ва дидам, ки намуди варзише ки ман шурӯъ кардам, ё ин ки куштини миллӣ бошад, ё ин ки ҷудо бошад, аз он ҷо ман албатта ки илҳоми худро гирифтам ва то имрӯз дар ин ришта машқу тамрини худро анҷом мебахшам. ва шояд ки аз миёни ин гулдухтарону ин наврасону ин нафароне ки ҳоло рӯи экранҳои мо шумост, шояд барои онҳо ин мусобиқа тавонад як ангеза ва як орзуеро ба миён биёрад, ки дар рақобатҳои сатҳи байналмилалӣ дар солҳои оянда албатта Тоҷикистонро хуб намояндагӣ созад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбати занон, ё ин ки бонувон дар рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба кураш. ва ҳамакнун доварону инҷо ба мо ошно месозанд ва паҳлавононе ки ҳоло рӯи гилеми рақобатҳо омаданд инҷо намояндаи кишвари Ӯзбекистон бо хилати кабуд аст. ҳилола Ортикбоева ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Ҳиндустон Самурдин Санди Патил бо хилати кабуд аст. самрудҳи Санди Патил албатта пеш аз ин рақобат тавониста буд дар муқобили намояндаи Туркменистон Маймонова Нозонменли албатта пирӯзиро ба даст биёрад. ҳамакнун ин рақобат ба суди кадоме аз ин паҳлавонон анҷом меёбад, мо таваҷҷӯҳ мекунем ва шарҳу тавзеҳи худро роҷеъ ба ин нерӯсанҷӣ равона месозем. ҳолати пайдо кардани мавқеият ва ин ҳолате ки ба миён омад тавонист, ки паҳлавони ӯзбекистонӣ бо як ҳунару малакаи болои хеш партофти ҳалолро анҷом диҳаду ғолибиятро дар лаҳзаҳои аввали вақти асосӣ соҳиб гардад. воқеан ҳам ин партофти камарию бисёр ҳам бо як малакаи волое анҷом дода шуд ва тавонист, ки дар 30 сонияи вақти асосӣ ғолибиятро соҳиб гардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин партофти зебои паҳлавони ӯзбекистонӣ.
ҳаминҷо шуру шавқи мухлисон дастгирӣ албатта Саъди Исмоилов ва дар якҷоягӣ бо кӯли ин мухлисони Толор будааст ки албатта боз ҳам аз ҳар кадом аз паҳлавононе ки инҷо рақобат мекунанд онҳоро дастгирӣ мекунанд ва ин чизест ки албатта фарҳанги мухлисӣ мо ҳаст ки албатта назар ба дигар кишварҳо фарқкунанда аст. маҷмӯаи қасри теннис ва варзишҳои оби шаҳри Душанбе ки албатта зиёда 3000 ҷои нишаст дорад ва дар ҳар мусобиқае ки дар ин Толор мегузарад албатта ки бисёр дар сатҳи олӣ баргузор мегардад ва ин ҷо мо бештар варзишҳои намудҳои гӯштинро мебинем ва албатта аз замони ба истифода додани ин иншооте ки албатта дар худ бисёре аз шароитҳои хуберо ҳам фароҳам овардааст метавонад ба замимаи кор боз ҳам шароити беҳтареро ба миён оварад. бори аввал мизбони гран-при Душанбе соли 2023 ва ҳамчунин соли 2024 аввалин гранд-сламро мизбонӣ карда буд 2025 ва 2026 ва ҳамчунин мизбони чемпионати ҷаҳони куштингирӣ дар соли 2024 буд. ин Толор ва ҳамзамон як қатор аз бузургтарин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро ҳам мизбонӣ намудааст. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷуфти навбатӣ вазни то 57 килограмм онҷое ки намоядаи кишвари Қазоқистон бо Яктаки Кабуд Рауза Нурмахметова ва ҳарифи бошад намоядаи кишвари Ветнам Нугуен Тиҳиругин. баъд аз чанд лаҳза ин нерӯсанҷӣ албатта оғоз мегардад ва пеш аз оғози ин рақобат албатта довароне ки ин нерӯсанҷиро ҳакамӣ мекунанд шиносоӣ мегарданд.
با همین ترتیب البته رقابت هم با آهستگی شروع می‌گردد. اینجا اکنون عرض احترام به یکدیگر و این جفت بانوان باشد نیروسنجی خود را آغاز می‌نمایند. و اکنون ما از این پرتافته که دیدیم توانست نزدیک بود که نماینده کشور قزاقستان اولین امتیاز چاله خود را به دست بیارد، اما این پرتافت یگان امتیاز بهاگذاری نگردید. در ادامه اکنون باید که این پرتافت‌های خود را بیشتر و زیاد گرداند. نماینده کشور ویتنام نوگوین تهی یونگ البته پیش از این رقابت داشت که توانسته بود با هنر و ملکه خیش در مقابل نماینده کشور هندوستان مهک توکس غالبیت را صاحب گردد. اکنون نماینده کشور ویتنام با یک تنبیه مجازات می‌گردد و باز هم همان حالتی که در رقابت‌های پیشینه خود نماینده کشور قزاقستان روزا نورمحمدووا انجام داد، سر زانو نشستن و پرتاف نمودن. این شیوه و اصول است که از آغاز رقابت‌های خود پهلوان قزاقستانی البته کار می‌گرفت و البته این چیز برای او موفقیت‌های را هم زمینه گذار شد و در ادامه اکنون توجه میکنیم که تا کجا میتواند با این شیوه خود در رفت رقابت امتیازهای را به دست بیارد. و یک امتیاز چاله حالا پیش صف است و سریاستین را بسیار خوب دریافت نموده است و اکنون از یک هلاک درانه اینجا میخواست استفاده نماید که به این موفق نگشت. معلوم است نماینده کشور قزاقستان میخواهد که با حریف خیش نزدیکتر گشتین بگیرد، اما بر علا به مشاهده میرسد که نماینده کشور ویتنام از کار رقیب میداند که او در صورت با او نزدیک شدن میتواند خوف و خطر بیشتری را به میان آورد و اینجا نزدیک بود که در حالت عکس العمل پهلوان قزاقستانی استفاده نماید، اما در زودترین حالت نوگوین تهی یونگ نماینده کشور ویتنام خود را از این حالت رها بخشید. بازم سریاستین و اکنون دست خود را از پشت میگذراند و اینجا لحظه بود که میخواست پرتاف نماید، اما این پرتافت انجام داده او به امتیاز پایان می‌یابد. باز هم همون شیوه و اصول خیش را از ابتدا کار گرفت و این مراتبه باشد اکنون موفق میگردد و امتیازی یونبوش را صاحب میگردد. اکنون از پرتافت کمری خیش این مراتبه نماینده کشور قزاقستان اکنون باز هم همان حالتی که پیشتر امتیاز را برایش البته فراهم آورد میخواست از همان شیوه باز هم کار بگیرد. اکثریت پهلوانانی که ما در این روزی رقابت ها و دیروزی رقابت ها توجه کردیم معلوم میگردد که با یک یا دو اصول معمولی میخوان کار را انجام بخشد. نظر به رشته جودو که البته ما بیشتر که میبینیم جودوکاران از شیوه های گوناگون وابسته به حالت سر و کار میگیرند و استفاده نمی‌نمایند، اما در نمود کورش البته این از حالت آماده باشی و کسبیت و ملکه و مهارت روشنی می‌اندازد که کمی کار این پهلوانان در این زمینه البته می‌لنگند. و اکنون از یک هلاک درانه این مراتبه توانست که نماینده کشور قزاقستان کار را جلوتر نماید و امتیاز حلال را صاحب گردد و به دور بعدی راه یابد. واقعا هم کارش عالی بود از ابتدا و توانست که در انتهای کار موفق گردد.
акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати вазни то 63 килограмм. албатта аз сабаби ин рақобатҳое ки даврӣ шуда мегузаранд ва ин маротиба шоҳида қаландарова намояндаи кишвари тоҷикистон бо яктаки сабз ва дар муқобили ӯ бошад намояндаи кишвари қирғизистон Нураим Мавлянова қарор мегирад ва албатта ин дар сурати пирӯзиро ба даст овардан шоҳида қаландарова роҳи худро ба даври диҳоӣ ҳамвор месозад. шоҳида қаландарова албатта читавре ки мо медонем дар рақобати қаблии худ дар муқобили намояндаи кишвари Ҳиндустон Вайшнави Ҷӯҳа тавониста буд ки дар аввалин партофти худ ғолибиятро ба даст биёрад ки он ҳам барояш бисёр осон буд ва тавонист роҳи худро ба ин марҳила ҳамвор созад. ҳоло акнун назар ба намояндаи кишвари Ҳиндустон ҳариф ҳунару малакаш фарқкунанда аст ва шоҳида қаландарова ин маротиба бояд ки ҳушёртару зиракар куштини худро идома бахшад. саросима нест ва кӯшиш мекунад ки ҳолати мусоидро пайдо созад. инҷо сари остинро медорад ва ҳоло бояд ки дасти худро аз пушт гузаронад ва инҷо як амал карде ки як пойзанӣ мехост онро ба анҷом расонад, аммо ба ин муваффақ нашуд шоҳида қаландарова. наздики 1 дақиқаи вақти асосии нерӯсанҷӣ ҳам албатта ба поёни худ наздик аст ва акнун аз ин имконияте ки сараввал паҳлавони мо дошт ва дар як аксуламал тавонист ки намояндаи кишвари Қирғизистон Нураим Мавлянова истифода барад. аммо ин ҳолат чӣ гуна буд, чӣ гуна анҷом ёфт, мо дидем. доварон инҷо ба чӣ қарор меоянд, чизе нест хушбахтона ва идомаи нерӯсанҷиро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ мешавад. пеш аз он ҳолате ки албатта паҳлавони қирғизистонӣ анҷом дод, фикр мекунам ки онҷо аллакай довар рафти қуввозмоиро боз дошта буд. аз ин лиҳоз он партофти кардаи намояндаи кишвари қирғизистонӣ ҳисоб карда нашуд. як имтиёзи чала ҳаст барои намояндаи кишвари Қирғизистон ва ин ҳам бекор мегардад, боз пас гирифта мешавад. аз сабабе ки нисфи қуввозмоӣ албатта бидуни ягон имтиёзи ин паҳлавонон анҷом ёфт, ба ин хотир ҳолати аз камарбанд доштан ин фурсате аст барои ҳарду аз паҳлавонон ки тавонанд аз ин ҳолат ба хубӣ истифода намоянд. шояд ҳамин партофте ки намояндаи кишвари Қирғизистон анҷом дод, ҳамин ҳолатро хостанд мушоҳида намоянд ки мо ҳам албатта таваҷҷӯҳ кардем, дидем ки ягон имтиёзе набуд дар онҷо. акнун аз ин ҳолати пешомада ин маротиба боз ҳам намояндаи кишвари Қирғизистон пешдастӣ мекунад ва аз сабаби аз ин ҳолат гурехтан аз партофти ҳариф ба
шоҳида қаландар ва довари марказ танбеҳ нишон медиҳад. Ва акнун барзам як танбеҳи доштаи шоҳида қаландар ва ҳарифам як имтиёзи чаларо соҳиб мегардад. акнун 1 дақиқа то анҷоми вақти асосӣ нерӯсанҷӣ вақтам боқӣ мемонад ва бояд ки шоҳида қаландар ва фаъолтар гардад ва ин маротиба наздик аст, бисёр ҳам наздик аст шоҳида қаландарова ки имтиёзи аз даст рафтаи худро ҷуброн намояд, аммо ин ҳамлаҳои пайҳам метавонад ки ба рафти кор боз ҳам шароити хубтареро фароҳам оварад. аз сабаби гӯштӣ нагирифтан ва камкорӣ довари марказ ба намояндаи кишвари Қирғизистон Нураим Мавлянова ҳам як танбеҳро нишон медиҳад ва боз ҳам ҳамеша дар ҳамла маҳз шоҳида қаландарова мехоҳад ки кори худро хубтару беҳтар созад ва аз лиҳози имтиёзҳо ва умуман ҷазоҳо акнун рафти рақобат баробар мешавад ва ин ҳолате ки наздик буд. акнун бозам муҷозоти навбатӣ албатта рафти рақобатро барои намояндаи кишвари қирғизистонӣ боз ҳам тангтар мекунад, чунки ин муҷозотҳои пайдарпай метавонад дар рафти рақобат барояш таъсиррасон бошад. шоҳида қаландарова бояд каме тамаркуз кунад, бисёри баъд ба сароси маҳолӣ албатта роҳ надиҳад ва акнун ин партофте ки буд шояд имтиёзи чала ҳам буд, аммо на боке нест бо як имтиёзи ёнбош акнун пешсафиро ӯ ба даст меорад ва ҳамин имтиёзи ёнбош метавонад ки тақдири рақобатро ҳам ҳаллу фасл намояд. як сония наметавонад ба натиҷаи ниҳоии ин рақобат таъсиррасон бошад ва бо ҳамин тартиб баъд аз он ақибнишинӣ ва камкорӣ ва аз лиҳози холҳо хафо мондани шоҳида қаландарова ӯ ба рафти рақобат дубора баргашт ва тавонист дар идома ба ҳариф мушкилӣ биёрад ва имтиёзи ёнбошро соҳиб гардаду ба финал роҳ ёбад. доварони асосӣ ва кунҷӣ барои мо албатта шиносоӣ мегарданд. Раҳмоналӣ Шарипов довари дараҷаи байналмилалӣ намояндаи кишвари Тоҷикистон аст ва ӯро ҳамроҳӣ мекунанд дар ин рақобат доварони кунҷӣ намояндаи кишвари Ӯзбекистон ва Туркменистон. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбатӣ вазни то 90 килограмм, онҷое ки намояндаи кишвари Туркменистон бо яктаки кабуд
агар мирад ба Шимов ва ҳарифи бошад намояндаи кишвари Қирғизистон Актилек Култаев. ҷуфти навбатӣ акнун дар марҳилаи нимниҳоӣ барои роҳ пайдо кардан ба марҳилаи ниҳоӣ муборизаи худро идома мебахшанд. инҷо албатта эҳтиром, дастфишорӣ ҳамакнун рақобат ҳам оғоз мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ки аз ин ҳолате ки ба амал омад тавонист сараввал партофти худро анҷом диҳад намояи кишвари Туркменистон ва аввалин имтиёзи чалларо соҳиб гардад. аммо наздик буд ки ин ҳолат ҳатто ба имтиёзи ҳалол поён ёбад. бисёр хуб кор гирифт, мавқеиятро хуб пайдо кард ва партофти худро ҳам бисёр бо як техникаи баланд анҷом бахшид. аммо ҳамон ҳолати чархиш кардани ҳариф нагузошт ки он ҳолат ба имтиёзи ҳалол поён ёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин рақобат ва акнун намояндаи кишвари Қирғизистон аз худ бештару беҳтар дарак медиҳад. ва инҷо довари асосӣ Раҳмоналӣ Шарипов ба ВАР муроҷиат мекунанд ки доварони пушти наворҳои сускардашуда ин ҳолатро аз наздик дубора бубинанду хулосаи ниҳоиро бароранд. инҷо ин ҳолат аксуламал буд ё не? ҳамин чизро фикр мекунам бояд доварон таҳлил кунанд ва ба хулосаи ниҳоӣ бароранд. منتظر بمونیم. البته این حالت بسیار نازک است و خلاصه نهایی را از این حالت برآوردن فکر میکنم که کار داوران را هم مشکل میسازد و امتیازی یانباش بهاگذاری میگردد. آن عکس العملی که نمونه کشور ترکمنستان داشت و اکنون باز هم کمربند رو اینجا بهتر و خوبتر دریافت نمود، اما پیش از این داور رفتی رقابت رو باز داشته بود. توجه میکنیم پهلوان قرقیزستانی البته بسیار میخواهد که زود گوشتین گیرد، اما در این برابر نماینده کشور ترکمنستان اگر میرد باشیموف سراسیمه نیست و بسیار با احتیاط گوشتین میگیرد و این چیز هم تا اندازه برای مفیدتر است. سریاستین سرگیربان رو هم خوب پیدا نموده است و اکنون اینجا لحظه رو انتظار است و این مراتبه هم توانست از این پرتافتی انجام داده خود البته امتیازی رو به دست بیارد. بسیار نزدیک بود، اما تا به حال امتیاز را ما روی نمالوها نمیبینیم. معلوم می شود که پیش از این رفتی رقابت منع کرده شده بود. نزدیکی 2 دقیقه وقت اساسی هم البته شده گذشت، اما
то кунун наметавонад паҳлавони қирғизистонӣ ҳадяқал як имтиёзи чалларо соҳиб гардад. инҷо камарбандро аз пеш мехост дорад намояи кишвари қирғизистон. албатта барои ҷуброни дилхо имтиёз ин 2 дақиқа кифоягӣ мекунад ва инҷо лаҳзаи зону нишастану мехост партофтеро анҷом бахшад Актилек Култаев, аммо то кунун ба ин майли доштаи хеш даст намеёбад. сари гиребон сари остинро инҷо хуб пайдо мекунад намояи кишвари қирғизистон. акнун инҷо боз ҳам ин маротиба тавонист ки партофро анҷом бахшад намояи кишвари Туркменистон, аммо довар то ба ҳол имтиёз ишора намекунад. бале, бо ҳамин тартиб намояи кишвари Туркменистон Агаймират Башимов дар ин нерӯсанҷӣ пирӯзиро ба даст меораду ба марҳилаи ниҳоӣ роҳашро ҳамвор месозад. рақобатҳои дигари даври нимниҳоиам албатта боқӣ монданд то пеш аз оғози марҳилаи ниҳоӣ ва идомаи нерӯсанҷиҳоро бошад ҳамкори мо Сорбон Амонлозода барои шумо шарҳу тавзеҳ медиҳад. то ин дам будам ман Мирзозода Ғолибшо. идомаи нерӯсанҷиҳоро албатта ки пайгир бошед. дигар бора ба шумо дуруд мегӯем тамошобинон ва роғибони гӯштини кураш. гузориши мустақими мо аз ҷараёни 15-умин чемпионати Осиё оид ба ин риштаи варзиш дар қалби Тоҷикистон шаҳри Дилорои Душанбе идома дорад ва ин дам мо рақобати вазни то 100 килограмм миёни намояндаи кишвари Афғонистон Муҳаммад Заҳир Сарварӣ ва паҳлавони номошнои Тоҷикистон Саид Ҷамол Алимардоновро пайгир мешавем. ва бояд қайд намоем ки паҳлавони афғонистонӣ дар ин нерӯсанҷӣ бо яктаки кабуд аст ва Саид Ҷамол Алимардонов бошад бо яктаки сабз рӯи гилем баромадааст. Саид Ҷамол Алимардонов чеҳрае ки имрӯз дар рақобатҳо бисёр ҳам ҳунарнамоии ҷолибро нишон дод. тавонист ки дар муқобили 2 ё яки 3 рақиби худ иштибоҳ накунам зафар ёфт ва дар як рақобат ноком шуд. ин навбат бо озмоиро
дар муқобили паҳлавони афғонистонӣ чӣ гуна пушти сар мекунад? албатта мо пайгир мешавем ва барои паҳлавони тоҷикистонӣ комёбиву зафарро орзумандем. албатта оғози рақобатро мунтазир ҳастем. чӣ хулосагирӣ мекунанд қабл аз оғози қуввоозмоии доварон? қабл аз оғози рақобат барои шояд иштибоҳе ки аз ҷониби варзишгари афғонистонӣ муҳаммад заҳир сарварӣ сурат гирифт, барояш танбиҳ нишон додан ва қуввоозмоӣ аз лаҳзаҳои аввал барои Али Мардонов бо бартарӣ оғоз шуд. аз сонияҳои аввал бо имтиёзи чалла Саид Ҷамол ба пеш меравад ва дар идома ҳам ҳарчанд ки вақт зиёд аст умед мебандем ки ин бартариро нигоҳ медораду зафар меёбад. албатта ҳунарнамоии шоистае ки Саид Ҷамол Али Мардонов дар соли 2026 дошт. ба бори дигар ҳамин гуфтаҳоро мо мунтазир будем ки воқеан истеъдоди ин чеҳра воло аст ва инро бори дигар исбот кард ки дар ҳақиқат ӯ маҳорати олӣ дорад. ба осонӣ дар фурсати кӯтоҳтарин Али Мардонов зафар ёфт ва пирӯзии навбатиашро дар рӯзи дуюми сабқатҳои 15-умин чемпионати Осиё ба гӯштини кураш ба қайд гирифт. бисёр партофт олӣ буд. воқеан як партофти ҷолиб аз ҷониби Али Мардонов мо дар муқобили рақиби афғонистониаш дидем ва чунин ҳунарнамои шоистаро ишора кардани будем ки Али Мардонов дар майдони гӯштингирии ноҳияи Ховалинг дар баробари Зоҳид Ҳусайнови ӯзбекистонӣ нишон дода буд. ва бубинед ки чӣ ҳаракати олӣ тариқи ҳалуки камарӣ аз ҷониби Али Мардонов сурат гирифт ва тавонист ки Саид Ҷамол бо ин партофти ҷолибаш зафар ёбад. ва ин партофти Саид Ҷамол фикр мекунам ки яке аз ҷолибтарин ва зеботарин партофтҳои мусобиқаи имсолаи қаҳрамонии Осиё аз риштаи кураш ҳам ба ҳисоб меравад.
доварони рӯи гирем дар рақобат миёни варзишгарони вазнашон ба изофаи 120 килограмм миёни намояндаи кишвари Таиланд Кунатхип ва Яшдип аз Ҳиндустон, довари марказӣ, довари дараҷаи байналмилалӣ аз кишвари Ҷопон ва доварони кунҷӣ аз Афғонистон ва Туркманистон ҳастанд ки рақобатро оғоз мекунанд. Намояндаи кишвари Таиланд бо яктаки кабуд ва намояндаи кишвари Ҳиндустон бо яктаки сабз майдондорӣ мекунад. рақобат миёни намояндаи кишвари Таиланд ва намояндаи кишвари Ҳиндустон оғоз ёфт. ҳарду кӯшишҳоро идома медиҳанд ва инҷо як ҳаракати олӣ аз ҷониби Кунатхип имтиёзи чаларо ба даст меорад ва пешсаф мешавад. вардишгари тайландӣ бо имтиёзи чала пешсаф шуд ва боз ҳам ҳаракатҳоро идома медиҳанд. фикр мекунам ки барои мақоми сеюми ифтихорӣ яъне нишони биринҷиро соҳиб шудан қуозмои ин ҷуфт яъне ғолиб ё ин ки нафаре ки мувоҷиҳи шикаст мешавад тақдири нишони биринҷӣ дар вазни ба изофаи 120 килограмм ҳалли худро пайдо мекунад. кӯшишҳо идома меёбад ҳаракатҳоро боз ҳам ин ду чеҳра барои бартарият нишон додан идома медиҳанд. то анҷоми вақт ҳоло фурсат зиёд аст. варзишгари ҳиндустонӣ бояд вақти боқимондаро дуруст истифода кунад, чунки дар 2 дақиқаи боқимонда имконият ҳаст барои тағйир додани натиҷа, вале инҷо новобаста аз пештафӣ боз ҳам Кунатхип талоши иҷро кардани усулро дорад ва боз ҳам мехоҳад ки қабл аз анҷоми вақт боз ҳам ба гирифтани имтиёз шарафёб гардад. кӯшишҳоро идома медиҳанд. ҳаракат аз ҷониби варзишгари тайландӣ. акнун ин ҳаракати анҷом додашуда ҳалол баҳо гузорӣ мешавад ва Кунатхип дар ин рақобат бо имтиёзи комили ҳалол зафар меёбад.
аз оғози қувозмоии кунатӣ бисёр ҳам маҳорати олӣ нишон дод ва сараввал имтиёзи чала гирифт. баъдан бо ин ҳаракате ки дар анҷоми рақобат буд, тавонист ки тариқи имтиёзи комили ҳалол ба пирӯзӣ бирасад. دوستان عزیز مسابقات فینالی ساعت 5
Unit number 2, Central Referee Position from India. Side referee Toyota Mayama from Japan. Side referee Dalekia Tetejena from Turkmenistan. همکنون تماشابینان گرامی ما توجه میکنیم به رقابت‌های نهایی روز دوم 15مین چمپیونات آسیا اوید به گشتن کورش و سراول فینال وزن تا 52 کیلوگرم با نوان آغاز می شود که نماینده کشور تاجیکستان نصیبه کارلیکووا با یک تکی کبود و حریفش باشد از کشور ازبکستان هیلولا اورتیقبویوا که یک تکی سبز دارد رقابت را آغاز کردند و اکنون توجه میکنیم به هنرنمایی این دو چهره که امروز توانستند با شکست دادن همه رقیبان راه یابند به مرحله نهایی این وزن. کوشش از جانب هیلولا در لحظه های اول بسیار هم خوب بود و خوشبختانه نصیبه کارلیکووا از این فرصت بسیار هم مشکل خود را کنار گرفته توانست. ادامه آزمایی اکنون باز هم جالبتر خواهد بود چون نصیبه کارلیکووا میخواهد که در مقابل این ورزشگر ازبکستانی آن هنر و مهارتی داشتهاش را و بیم که برای شاد کردن مخلصان همه قدرت و توان را نشان بدهد. حرکت ها اینجا هم به نتیجه و کوشش ها به هر صورت از هر دو جانب خوب است. باز هم نزدیک می شوند. حرکت ها را ادامه می دهند. نصیبه کوشش را اینجا برای اجرای اصول انجام دادن میخواست و تنبیه برایش نشان میدهند. هیئت منتخب کورشبانوان ازبکستان هم برای هیلولا مصلحت داده ایستادند که چگونه باید هنرنمایی کند و بار دیگر هم نصیبه کارلیکووا میخواهد که طریق سر زانو نشسته پرتاب کردن یک حرکت را انجام بدهد. نصیبه را میباید که بیشتر تلاش ورزد، حرکت ها را زیاد نباید چون برای جبران از انا همان امتیازی که از دست رفت باید که حرکت ها را خوبتر کند. این چهره مربی کورشی ازبکستان است که اشاره میکند برای هیلولا و میفهماند که باید در ادامه هم در مقابل این چهره چگونه مبارزه را نشان بدهد. و اینجا حرکتی که انتظار نداشتیم هیلولا طریق حلوکی بیرونه انجام داد. امتیازی کامل حلال را به دست آورد و برنده نشان کیلوی وزن تا 52 کیلوگرم گردید و عنوان قهرمانی آسیا را به دست آورد. اشاره هم میکند که این نتیجه را اون بار چهارم است که نشان میدهد. همینطور نصیبه کارلیکووا باشد برنده نشان نقره می شود. نوارهای تکراری را بار دیگر میبینیم که هیلولا چگونه حرکت خوبی را در برابر نصیبه کارلیکووا نشان داد، ولی اگر که این حالت را ما از جانب ورزشگر تاجیکستان بدیدیم بسا کاری شایسته میشد. به هر صورت برنده نشان نقره شدن در چمپیونات آسیا برای نصیبه کارلیکووا این دستاورد بسیار هم خوب است از این رشته ورزش و برایش مقام دوم را کسب کردن در این مسابقه با نفوذ
муборакбод мегӯем барояш. дирӯз дар рӯзи аввалии рақобатҳои 15-умин чемпионати осиё оид ба куштани кураш ҳайати мунтахаби курашчиёни тоҷикистон 3 нишони тилло ва 1 нишони нуқраро ба даст оварданд ва имрӯз бошад 2 нишони нуқра ё ин ки 3 нишони нуқра ва имконият барои ба даст овардани нишони тилло ҳаст аз ҷониби шоҳида қаландаро ва фикр мекунам ки шариф назриев ягона нафаре ки дар рӯзи дуюм аллакай нишони тиллоро ба даст овардааст. натиҷаи нишондодаи курашчиёни мо ба ҳисоб меравад. ҳамакнун баъд аз чанд лаҳза финали вазни то 57 килограмм доир мешавад ки намояндагони кишвари узбекистон ва намояндагони кишвари қазоқистон тавонистанд то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд ва барои касби мақоми аввал ва нишони тилло мубориза хоҳанд дошт. вардишгарбонувон барои ба майдон омадан омодагӣ мегиранд. Бо як дақиқа буд ибодатхон ағоҷонова аз ӯзбекистон ва бо як таки саб рауза нурмаҳметова аз қазоқистон аст ки имрӯз тавонистанд бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба марҳилаи асосии сабқатҳои яъне марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд. мухлисон ҳам интизори ба майдон омадани варзишгарон аст.
Азербайджан, Узбекистан, наша победила Суруди, Узбекистан, Садовия. Азербайджан, Коломия, Россия, Согубо, Инфернер, Шашки, Дарватна, Садовия, Суруди, бархезед. سپاس به شما مهمانان عالی قدر. همکنون فرصت عکس برداری مسابقات. سپاس. همکنون فرصتی جایزه سپاری غالب و جایزه دارانی وزنی تا 100 کیلوگرم نیز فرا رسید. از غالب و جایزه دارانی وزنی بالا ذکر احترامانه خواهش کرده می شود که تحت موسیقی متنتن به نزد سفره ظفر حضور بیارند.
ба ғолиб ва ҷоизадорони вазни то 100 килограмм ректори донишкадаи кураши байналмилалӣ намоядаи ҷумҳурии ӯзбекистон ҳабибулло тоҷиев ва ҳамчунин мудири бахши варзиши шаҳри душанбе бобохон саидумарзода тӯҳфаҳоро ҳадя хоҳанд кард. Good evening, ladies and gentlemen. We are continuing our awarding ceremony for athletes under 100 kilos. To give diplomas and medals, we are inviting Habibullah Tajiyev, rector of the International Courage Institute, and Said Muraduda Babakhon, deputy of the Sport Department of Dushanbe City. тӯҳфаҳоро ба ғолиб ва ҷоизадорони вазни то 100 килограмм меҳмонони олиқадр ректори донишкадаи байналмилалии кураш намоядаи ҷумҳурии ӯзбекистон ҳабибулло тоҷиев ва ҳамчунин мудири бахши корбу ҷавонони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе саид умарзода бобохон тақдим менамоянд. маросими ҷоизасупории ғолиб ва ҷоизадорони вазни то 100 килограмм дар ин вазн сарвари зоҳир муҳаммад намоядаи ҷумҳурии афғонистон ва ҳамзамон Илҳам Кемалов намоядаи ҷумҳурии Туркменистон ба гирифтани зиннаҳои севуми ифтихорӣ ноил гардиданд. The third place in this weight category got Muhammad Zahir Sarvari from Afghanistan, Ilham Kemalov, Turkmenistan.
برنده نشانی نقره قهرمانی آسیا نماینده جمهوری تاجیکستان سعید جمال علی مردانов گردید. Second place, Saeed Jamal Ali Mardonov, Tajikistan. قهرمانی آسیا در وزنی تا 100 کیلوگرم نماینده جمهوری ازبکستان جمشید محمد رحیمov. And champion in this weight category, Jamshid Mamad Rahimov, Uzbekistan. با شرافتی زفریابی پهلوانی نام آشنای ازبکستانی سرود ملی این کشور صدا می دهد. In honor of the champion, sounds the anthem of Uzbekistan. سپاس. همکنون مراسم عکس برداری مسابقات.
рақобати ниҳоии вазни то 57 килограмм миёни бонувон оғоз мешавад. рақобати ниҳоиро довари дараҷаи байналмилалӣ аз тоҷикистон котиби генералии федератсияи байналмилалии куштингирӣ абдулло саидхоҷаев ҳакамӣ мекунад. дар ин вазн намояндаи кишвари ӯзбекистон ибодатхон ағоҷонова бо яктаки кабуд ва намояндаи кишвари қазоқистон рауза нурмаҳмедова бо яктаки сабз андари майдони рақобат гардиданд ва озмоиро барои ба даст овардани нишони тилои вазни то 57 килограмм оғоз намуданд. аз лаҳзаҳои аввал инҷо як пойзани бисёр ҳам қавӣ буд аз ҷониби ибодатхон ағоҷонова ки тавонист имтиёзи чалларо ба даст биёрад ва пешсаф шавад. дар идома ҳам кӯшишҳо аз ҷониби ибодатхон новобаста аз пешсафӣ хело ҳам зиёд аст, бо суръати баланд ҷараён дорад. кураш яъне рақобатро идома диҳед, боз ҳам наздик мешаванд ва кӯшишҳоро барои касби имтиёзҳои навбатӣ идома медиҳанд. ҳолатҳое ки баъзан варзишгарон иштибоҳ мекунанд, доварон аз рӯи вазифаи бар зиммаашон гузошта шуда онҳоро мефаҳмонанд ки чӣ гуна бояд дар муқобили рақиб ҳунарнамоӣ кунанд. инҷо боз ҳам як ҳаракати ғайриқоида буд аз ҷониби варзишгар бонуи ӯзбекистонӣ ибодатхон ва сабқат боз дошта шуд ва аз нав боз аз маркази майдон кӯшишҳо идома дорад. ҳаракати навбатии ибодатхон то анҷоми вақт онҳо фурсат доранд. ҳар ду дақиқаи дигар боқӣ мондааст ва бо як имтиёзи чалла ин чеҳра пешсаф аст. идома меёбад рақобат ва кӯшишҳо барои ба даст овардани имтиёзҳои навбатӣ аз ҷониби варзишгари қазоқистонӣ бештар мешавад. баъд аз он ки имтиёзи чалларо аз даст дод, фишоровариро бештар карда истодааст ва мехоҳад ки ҳарчи зудтар аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн кунаду ҳисоби озмой яъне имтиёзҳоро таъхир диҳад. ишора мекунад абдулло саидхоҷаев ба гулдухтари қазоқистонӣ ки яктаки худро дуруст намояд ва сипас рақобат идома ёбад. ҳоло чун гуфтем ки фурсат ҳаст барои ибодатхон ва инчунин барои раузаи қазоқистонӣ. ҳаракатҳо бештар мешавад. суръати баланд аз ҷониби варзишгари ӯзбекистони чаллаи дуюмро ҳам ба даст овард. акнун бо бартарияти дуи имтиёзи чалла варзишгари ӯзбекистони пешсаф аст ва ҳаракатҳоро бо суръати баланд идома медиҳанд. рауза ҳам мехоҳад ки муваффақ шавад барои ба даст овардани имтиёз, вале ибодатхон дар мавқеи худ устувор аст ва намегузорад ки рақиб барои касби имтиёз муваффақ шавад. боз ҳам наздик мешаванд ва ҳаракатҳоро идома медиҳанд. албатта финал ин ҷои саҳл нест. ҳар сония нақши худро дорад. ҳар як ҳаракат метавонад ки тақдири рақобатро ҳаллу фасл кунад ва бояд ҳушёр буд дар баробари он ки аз ҷиҳати физикӣ, аз ҷиҳати кӯшишҳои пайваста ҳаракатҳо ҳаст, бояд ҳушёриро ҳам аз даст надод. ҳайати мунтахаби курашчиёни ӯзбекистон барои ибодатхон маслиҳат медиҳанд ки бояд чӣ гуна дар идомаи вақти боқӣ монда истодагарӣ кунад ва тавонад
کسب امتیاز داشته باشد. کوشش رو باز هم ادامه دارد. نوبت دیگر از جانب ورزشکاری ازبکستان یک حرکت بود. کمفعالی او را به نوبت میگیرند. اینجا برایش تنبیه نشان میدهند. کورش رقابت ادامه می‌یابد. با انجام وقت کمتر از 1 دقیقه دیگر باقی مانده است. باز هم یک حرکت دیگر از جانب عبادت خان و در لحظه های پایانی وقت روزه نور محمد و بسیار هم فعالانه مبارزه برده ایستاده است و کوشش دارد برای جبران از امتیازهای از دست داده‌اش. ادامه میدهند کوشش ها را و حرکت ها بیشتر میگردد. البته در این وزن رقابت ها از دورهای اول بسیار هم با سرعت بلند جریان داشت. بسیار هم مبارزه پرشده در رقابت های بانوان وزن تا 57 کیلوگرم ما مشاهده کردیم و این دو چهره نفران خوشطالع هستند که راه یافتند به مرحله اساسی سبقت ها. اکنون اینجا از گلیم هم بیرون می شود عبادت خان و وقتی قوا آزمایی به انجام می رسد. بنابر به انجام رسیدن وقت با برتریت امتیازها نماینده کشور ازبکستان عبادت خان آقاجانو توانست که غالبیت را در مقابل نماینده کشور قزاقستان روزه نور محمد و دست آورده برنده نشانی طلای وزن تا 57 کیلوگرم شود و عنوان قهرمانی آسیا را عاید به کشتن کورش در سال 2026 به دست بیارد. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که اینجا با این پایزنی استوار عبادت خان امتیاز اولی چله را به دست آورد و در ادامه هم کوشش کرد و موفق شد برای یک امتیاز دیگر به دست آوردن، یعنی چله دوم. عبدالله سعید خوجایف دواری درجه بین المللی رقابت نهایی این وزن را از تاجیکستان حکم میکرد و این هم باعث خوشنودی و خوشحالی مردم تاجیک است که نه تنها پهلوانان بلکه داوران ما، مربیان ما هم در سطح جهانی میتوانند معرفگر تاجیکستان باشند.
On the weight category under the 53 kilos are awarded Consuls Design, POA, Administration of the International Courage Association, and Adam Hokila, Vice President of Tajikistan Courage. Congratulations. Sounds the anthem of the Republic of Uzbekistan. درود و سپاس مهمانان عالی قدر. همکنون
بعد از چند لحظه مراسم جایزه سپاری غالب و جایزه دارانی وزنی تا 120 کیلوگرمی مسابقات امروزه آغاز می‌گردد. Ladies and gentlemen, we are continuing the awarding ceremony for 120 kilos among men. To present the diplomas and medals, we are inviting the General Secretary of the National Olympic Committee of Tajikistan, Muhammad Shah Abdulzoda, Farooq Saidullah, General Secretary of the Russian Federation of Asia. تحت موسیقی ترتان غالب جایزه وزنی تا 120 کیلوگرم و نزد سفره سفر حضور می‌یابد. در 15مین قهرمانی آسیا در رشته کشتی کرش سوجیت کومار سینگ از جمهوری هندوستان و اورازبek آلمازبekov از جمهوری قرقیزستان با گرفتن زینه‌های سوم افتخاری مشرف گردیدند. The third place in this weight category got Sujit Kumar Singh from India and Orazbek Almazbekov from Kyrgyzstan. برنده نشانی نقره قهرمانی آسیا پهلوانی نام آشنای ازبکستانی شیرعلی جورایف گردید. Second place, Sherali Jurayev, Uzbekistan. قهرمانی آسیا در رشته کشتی کرش پهلوانی تاجیکستانی شریف جان نظریف گردید. And the first place got Sharif John Nazriev, Tajikistan.
با شرافتی مظفریتی پهلوانی نام آشنای تاجیکستانی شریف جان نظریف همکنون سرودی ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. In honor of the champion, sounds the national anthem of Tajikistan. درود و سپاس. همکنون مراسم عکس برداری. سپاس. مخلصانی عزتمند، هواداران رشته کورش، همکنون در گلم رقم 2 وخوری نهایی وزنی تا 63 کیلوگرم میان بانوان برگزار می‌گردد. از این لحاظ به گلم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری ازبکستان مشهوره غلییوه و ورزشگر بانوی تاجیکستان شاهیده قلندرova. Central referee Ankush Naga from India. Side referee Davlet Gelde Tajenev from Turkmenistan. Krankari from Thailand. Side referee. همکنون تماشابینان گرامی شاهید قلندر و گلدختر بانوی تاجیکستان در وزن تا 63 کیلوگرم در مرحله نهایی با حریفش از کشور ازبکستان مشهوره غنییوه دعوت شدند و برای به دست آوردن مقام اول و نشان طلا بعد از چند لحظه رقابتشان را آغاز میکنند. رقابت مرحله نهایی وزن تا 63 کیلوگرم بانوان را داوری درجه بین المللی از کشور هندوستان حکمی می نماید. داوران کنجی از تایلند و ترکمنستان هستند.
машура ғаниева дар ин рақобат бо яктаки кабуд ва шоҳида қаландарова бо яктаки сабқат мекунанд. рақобат ҳам оғоз мешавад. шоҳида барои унвони қаҳрамонии осиёро ба даст овардан бояд ки маҳорати волоро дар муқобили ғаниева машура нишон медиҳад. инҷо паҳлавон бонуи ӯзбекистони як ҳаракат кард, вале бо чунин ҳаракат ба даст овардани имтиёз дар баробари қаландарова кори осон нахоҳад буд ва шоҳидаро мебояд ки он таҷриба ва истеъдоди доштаашро дар ин ҳолат истифода барад. наврӯз каримзод, баҳодур ҳалимов, муртазо носиров, аъзам исоқов, мураббии шоҳида қаландарова дар якҷоягӣ ҳайати мунтахаби варзишгарону мураббиёни тоҷикистон барои шоҳида маслиҳат дода истоданд ки чӣ гуна бояд ҳунарнамоиро дар баробари машҳура нишон бидиҳад. то ин лаҳзаҳо ҳарду муваффақ нашуданд барои касби имтиёз ва дар 18 сонияи боқӣ монда агар ҳамин гуна рақобат бидуни тағйир ёфтанд пушти сар шавад, пас гӯем ки ҷазо, яъне ҳолате ки ҳарду аз камарбанди якдигар дошта баъдан барои имтиёз кӯшиш мекунанд хеле ҳам наздик мешавад. рақобат идома меёбад ва шоҳида ишора мекунад ки каме ба табибон ниёз пайдо мекунад ва то баргаштани шоҳида мунтазир мешавем. инҷо мухлисону ҳаводорони гӯштин, махсусан гӯштини кураш, ҳам бонувон ва ҳам мардон пайгири сабқатҳои марҳилаи ниҳоӣ ҳастанд ва махсусан рақобате ки айни ҳол доир шуда истодааст, финали вазни то 63 килограмми бонувонро пайгирӣ доранд. алакай дар экран ноиб қаҳрамони осиё дар соли 2026 наврӯз каримзод барои мо нишон дода мешавад ва рақобат идома меёбад. шоҳида боз ҳам кӯшишҳоро идома дода истодааст ва фишороварӣ аз ҷониби машҳура ҳам бештар мешавад. ишора мегардад ки бояд сабқатро хубтару беҳтар кунанд, зеро ки доварони кунҷӣ аллакай ишораи танбиҳро доранд. аз ин рӯ шоҳидаро мебояд ки фаъол бошад ва барои ба даст овардани имтиёз ҳаракатҳои хубтару беҳтарро нишон бидиҳад. боз ҳам наздик шуданду кӯшишҳо идома ёфта истодааст. шоҳида фишоровариро бештар мекунад, аз гиребони яктаки рақиб дошта фишор оварда истодааст. инчунин паҳлавон бонуи ӯзбекистонӣ машҳура ғаниева ҳам ҳамин гуна талошҳоро дар баробари қаландарова идома медиҳад. агар дар 6 сонияи дигар, вале инҷо танбиҳро барои шоҳида қаландарова нишон дод довар ва боз ҳам наздик мешаванду идома медиҳанд. фурсат ҳаст, шоҳида метавонад дар вақти боқӣ монда барои ҷуброн аз ин танбиҳе ки барояш нишон доданд кӯшишҳоро хубтару беҳтар кунад ва муваффақ шавад ки касби имтиёз дошта бошаду пешсафиро дар ихтиёр гирад. боз ҳам наздик мешаванд. ҳаракат идома меёбад аз ҷониби ҳардуи гулдухтарон. ҷо паҳлавон бонуи ӯзбекистонӣ дигар бора сари зону нишаста барои иҷрои шиусул лаҳзае кӯшиш кард ки ба даст овардани имтиёз бо чунин шакл ҳам барои шоҳида ва ҳам барои машҳура кори осон нахоҳад буд. дигар бора наздик мешаванд. шоҳидаро мебояд ки ҳар сонияи боқӣ монда ҳар як нафаси кашидаро ба дурустӣ истифода кунад, чунки дар пеш
нишони тиллои қаҳрамонии осиё аст. камтар аз 1 дақиқа пойзаниҳо аз ҷониби Машҳура Ғаниева пайваста кӯшиш мекунад тариқи пойҳо ва ин ҷо як фишор аз ҷониби Қаландарова барои раҳо кардани даст буд. ва ин ҷо барои Машҳура танбиҳ нишон медиҳанд ки ин бартарияти варзишгари моро нишон медиҳад. эътироз ҳам мешавад аз ҷониби мураббиёни ӯзбекистонӣ ва ин ҷо барои Шоҳида ҳам нишон медиҳанд. акнун танбиҳҳои Шоҳида 2 то мешаваду аз Машҳура 1 то. аз ин рӯ ҳамоно бартарӣ бар ҷониби варзишгари ӯзбекистонӣ аст. кӯшишҳо идома дорад. Шоҳида талош мекунад ва ин ҷо барои усул иҷро кардан ҳаракат аз ҷониби Машҳура Ғаниева буд. идома меёбад озмоӣ. то рафт сонияҳо кам мешаванд. Шоҳидаро мебояд ки акнун таваккалро пеша кунаду барои имтиёз гирифтан талош варзад. 6 сонияи дигар. ҳарчи бодо бод. дар ин фурсатҳо бояд Шоҳида акнун наздик шаваду бояд усул иҷро кунад, чун фурсат хело ҳам кам аст. ҳамин тавр вақт хотима меёбад ва Шоҳида Қаландарова бо ана ҳамон як танбиҳӣ ки зиёдтар гирифт нисбат ба рақиб дар финал ноком мешавад ва нишони нуқраро дар вазни то 63 килограмми бонувон ба даст меорад. рақобат бисёр ҳам рақобати ҷолиб буд. ҳарчанд баробарӣ дида мешуд, вале аз лиҳози ана ҳамон танбиҳҳо, яъне огоҳиҳои нишон дода шуда, варзишгарбонуи ӯзбекистонӣ зафар ёфт. Шоҳида Қаландарова бошад баррандаи нишони нуқраи чемпионати Осиё дар соли 2026 оид ба куштини кураш гардид. Ladies and gentlemen, we are starting a voting ceremony for among women under 57 kilos.
To present diplomas and medal, we are kindly ask Andrei Borgens, President of Kazakhstan Courage Federation, and Sufizoda Davlat, Head of the Department of the Professional Sports Development of the Committee of Youth and Sports under the government of Tajikistan. در وزنی تا 57 کیلوگرم نگوین سی هوانگ ورزشگر بانوی ویتنام با همراهی وان سینگلی نماینده جمهوری تایپی چین با گرفتن زینه‌های سومی افتخاری نائل گردیدند. Third place in this category got Nguyen Thi Yung from Vietnam and Van Tin Lee from Chinese Taipei. برنده زینه دومی چمپیونات آسیا راوزا نور محمد میتوا نماینده جمهوری قزاقستان گردید. Second place got Rauza Nurmagomedova, Kazakhstan. قهرمانی آسیا در وزن تا 57 کیلوگرم عبادت خان آغاجانова از جمهوری ازبکستان گردید. First place got Ibodat Khan Abojonova, Uzbekistan. با شرافت مظفریت ورزشگر بانوی ازبکستانی عبادت خان آغاجانова سرود ملی جمهوری ازبکستان صدا می‌دهد. In honor of the champion, sounds the national anthem of Uzbekistan. درود و سپاس مهمانان عالی قدر. همکنون مراسم عکسبرداری.
همکنون مراسم جایزه سپاری غالب و جایزه دارانی وزنی با اضافه 120 کیلوگرم بعد از چند لحظه آغاز می‌گردد. از سرداری ریاستی کور جوانان و ورزش شهر دوشنبه بابا خانزاده رجب علی و همچنین اعضای کمیته رهبریت کنفدراسیون کرش آسیا نماینده جمهوری افغانستان زیا دشتی احترامانه خواهش کرده می شود که با غالب و جایزه دارانی وزنی به اضافه 120 کیلوگرم تحفه ها را تقدیم نمایند. Ladies and gentlemen, we are starting a awarding ceremony for top 3 finalists plus 120 kilos. To present diplomas and medals, we are inviting Bobo Honzoda Rajabali, Head of the Department for Youth and Sports of Dushanbe City, Zio Dashti, Director Committee Member of Courage Confederation of Asia. Please come to the stage. غالب و جایزه دارانی وزنی به اضافه 120 کیلوگرم تحت موسیقی متنتن و نزد سفره ظفر حضور آوردند. در وزنی به اضافه 120 کیلوگرم کوناتی پی آن از جمهوری تایلند و دوسان بای از جمهوری کوریا و گرفتن زینه‌های سوم افتخاری نائل گردیدند. Third place in this category got Kunatip Yaon from Thailand and Dusan Bae from South Korea. پهلوانی ناماشنای تاجیکستانی شکر محمد میر محمدов در قهرمانی آسیا و گرفتن زینه دوم مشرف گردید. Second place got Shakar Mahmad Mir Mahmadov, Tajikistan. قهرمانی آسیا در رشته گشتین کرش در سال 2026 نماینده جمهوری ازبکستان شاهروخان بختیاروف گردید. And the gold medalist in this champion, Shohrukhan Bakhtiyoronov from Uzbekistan. همکنون به شرافت مظفریت شاهروخان بختیاروف سرود ملی جمهوری ازبکستان صدا می دهد. Sounds the national anthem of the Republic of Uzbekistan.
дуруду сипос меҳмонони иззатманд. ҳамакнун маросими аксбардорӣ. Central referee Eraliyev Mirlan from Kyrgyzstan. Side referee Rahmanali Sharipov from Tajikistan. Side referee Mansour Bigzada from Afghanistan. Last 5 of the day and last 5 of the 15th Asian Quran Championship 2026 Dushanbe, Tajikistan. تماشابینان گرامی همکنون توجه بکنیم به رقابت نهایی وزن تو 90 کیلوگرم در چمپیونات آسیا آید به گشتین کورش در سال 2026. این رقابت آخرین در روزی دومی سبقت ها به حساب می رود. نماینده کشور ازبکستان سمندربک صدینوف با نماینده کشور ترکمنستان میانی مردان آغاز گردید. نماینده جمهوری ازبکستان سمندربک صدینوف باشیموف با نماینده جمهوری ترکمنستان آغاز کردن. کوشش و تلاش های این دو چهره برای به دست آوردن مقام اول و نشانی طلای این وزن به حساب می رود. هر دو تلاش دارند برای ظفر یافتن در مرحله نهایی و چون می بینیم فشارهای صدینوف سمندربک بسیار هم خوب به چشم می رسد. کوشش‌هایش بسیار هم عالی است و برای کسب امتیاز بسیار هم هنرنمایی خوب نشان داده شده است. این چنین رقابت از جانب اگامیبات ورزشکار ترکمنستانی هم ولی اینجا برایش تنبیه نشان دادند و ورزشکار ازبکستانی یک امتیاز چاله رو به دست آورد. ورزشکار ازبکستانی در رقابت اولینش نماینده کشور ما برنده نشان برنجی بازی‌های آسیایی در سال 2023 اغنظر نظرف قهرمان جهانی گشتنگیری را شکست داد و از همین خاطر دیگر اغنظر نتوانست که رقابت‌ها را ادامه دهد و این چهره مرحله به مرحله راه یافت به دور نهایی وزن تا 90 کیلوگرم. کوشش از جانب اگامیرات بسیار هم خوب جریان دارد. بعد از آن که برایش تنبیه نشان دادند کوشش میکند برای به دست آوردن امتیاز و باز هم نزدیک میشوند و حرکت ها را ادامه میبخشند. باشیموف برای رسیدن به مرحله نهایی هنرنمایی جالب را امروز نشان داد و حالا هم کوشش‌هایش در مقابل پهلوان ازبکستانی خوب به نظر می‌رسد.
танбиҳ ба варзишгари ӯзбекистонӣ навбат нишон дода мешавад. ҳар ду танбиҳ доранд ва ҳар ду имтиёзи чалла. агар рафту қуввоозмоӣ бо ҳамин натиҷа валеҷо акнун чӣ ҳаракати олиеро дарҳол Садинов Самандарбек баъд аз он ки барои варзишгари ӯзбекистонӣ танбиҳ нишон доданд, посухи сазовор гардонид ва бо ҳаракати анҷом додааш имтиёзи ҳалолро баҳогузорӣ кард довар, вале дар наворҳои такрорӣ инро боз ҳам тафтиш мекунанд ки ҳалол буд ё ин ки имтиёзи ёнбош. мо низ дар наворҳои такрорӣ бори дигар ҳаракати анҷом додаи Садиновро мушоҳида мекунем. фикр мекунам ки ҳалол ҳаст. сари зону нишаста партофт анҷом дод ва партофти анҷом додаи ин чеҳра чӣ хулосагирӣ карда мешавад? ҳалол ё ин ки ёнбош? коргардон бори дигар ин ҳолатро барои мо боз ҳам дар наворҳои суст карда шуда нишон дод ва баъд аз тафтишоти ин рақобат ҳалол тасдиқ мешавад ва Самандар Садинов дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 90 килограмм тавонист ки бо имтиёзи комили ҳалол рақиби туркменистониашро шикаст бидиҳаду барандаи нишони тилло шавад ва унвони қаҳрамонии осиёро дар вазни то 90 килограмм оид ба куштини кураш ба даст биёрад. боз ҳам варзишгарони ӯзбекистонӣ дар ин вазн дурахшиши олӣ доштанд ва нишони тиллои ин вазн ҳам насиби варзишгарони кишвари Ӯзбекистон гардид. наворҳои такрориро бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна Садинов Самандарбек муваффақ шуд барои ба даст овардани нишони тилло дар муқобили варзишгари туркменистонӣ. гузориши мо ҳам аз ҷараёни 15-умин чемпионати осиёи ба куштини кураш инҷо ба анҷом мерасад. бо шумо будам ман Сормон Амонуллозода ва ҷамъи ҳамкоронамон ки давоми 2 рӯз рақобатҳоро бо шумо пешниҳод кардем. хайр, тансияту хонаобод бошед ва пайгири рақобатҳои варзишгарон ва барномаҳои телевизиони варзиш бимонед. Deputy Minister of Youth, Policy, Sport of Uzbekistan, and VIP
Ladies and gentlemen, we are starting the wedding ceremony on the way by Hungary and to present the Muhammad Medal, we kindly invite Muhammad Mazou Nasri, General Secretary of the International Courage Association, and David Kelsey, Director of Peace to support the International Courage Association. The third place in this category got Aktibek Kultayev from Kyrgyzstan, Hakhnazar Nazarov, Tajikistan. برندگی نشانی نقره قهرمانی آسیا ورزشگری ناماشنایی ترکمنستان آقای مراد باشیمov گردید. The second place got Agamrad Bashimov from Turkmenistan. قهرمانی آسیا در رشته کورش در سال 2026 ساماندربek Sadinov نماینده جمهوری ازبکستان. A new champion of Courage Championship, Samandarbek Sadinov, Uzbekistan. و شرافتی مظفریتی ورزشگری ازبکستانی سرودی ملی این کشور صدا می‌دهد. Sounds the national anthem of the Republic of Uzbekistan.
Distinguished guests and athletes, please come closer for the photos. Thank you. Guru Sports, Maknum Marusini Matsvagori. سطح بلند برگزار گردیدنی این بازی کلبه را به میدان برگزاری مسابقات بیارند. نایب پرزیدنت فدراسیای کرش تاجیکستان احتم خوکیروف و نزد سرداور و نزد میز سرداور حضور بیارند. احتم خوکیروف